پهلوان ایران امیر عباس رنجبخش. рӯзу рӯзгоратон ба хайру шодӣ бошад тамошобинони азиз, махсусан роғибони варзиши суннатии куштини миллӣ. Инак бори дуюм мешавад ки қалби Тоҷикистон шаҳри Душанбе қаҳрамонии ҷаҳон оид ба куштингириро мизбонӣ мекунад ва имрӯз рӯзи аввали мусобиқа аст ва қасри теннис ва маҷмӯаи варзиши обӣ имрӯз намояндагони 70 кишвари ҷаҳонро инҷо гирд овардааст ва мову шумо шоҳиди рақобатҳои ҷолибу тамошобоб хоҳем гардид. ҳоло дӯстони азиз, намояндаи ҷумҳурии Тоҷикистон дар вазни 65 килограмм Ёсин Бобокалонов рӯи гилем меояд ва бо намояндаи Миср Абдулло Фазӣ куштин мегирад. ва биёед акнун дӯстони азиз, мо инҷо Ёсин Бобокалонов ва Абдулло Фазиро инҷо истиқбол мегирем. Ёсин Бобокалонов бо яктаки рангаш сафед инҷо куштин мегирад ва намояндаи ҷумҳурии Миср бошад бо яктаи рангаш сабз инҷо куштин мегирад. ва акнун рақобат миёни ин ду паҳлавон оғоз мегардад ва мебинем ки Ёсин Бобокалонов ки яке аз умедҳои Тоҷикистон дар вазни 65 килограмм мебошад, инҷо дар рақобати аввали худ чӣ натиҷаро ба қайд мегирад. оғоз мешавад рақобати ин ду паҳлавон. Ёсин аллакай мебинем ки аз гиребони рақиб гирифтааст, аз гиребони Абдулло Фати. ҳама толор бошад, Ёсин гуфта ӯро дастгирӣ мекунад. таваҷҷӯҳ ба Ёсин Бобокалонов. аллакай инҷо бибинед ки Ёсин дар сонияҳои аввал чӣ гуна як ҳаракати бисёр ҳам ҷолибро анҷом медиҳад ва ба ӯ як имтиёзи бадан низ аллакай дода мешавад. аллакай дар оғози рақобат бартари Ёсин Бобокалоновро мебинем. ин нафар бародари паҳлавон ва ӯ ҳам дар куштини миллӣ, ҳам дар кураш, ҳам дар ҷудо таҷрибаи боёнӣ ва албатта як паҳлавони умедбахш низ барои кишвари мо ба ҳисоб меравад. ма мебинем ки акнун Ёсин ки дар чемпионати ҷаҳонии куштингирӣ бори аввал иштирок карда истодааст, инҷо чӣ натиҷаро гуфтем ба қайд мегирад, яке аз умедҳо ҳам ҳаст. инҷо ба Абдулло Фати ба намояндаи Миср огоҳӣ низ дода мешавад барои гурехтан аз ҳамлаҳои рақиб. Ёсин бошад ҳамвора ба пеш ҳаракат мекунад ва бибинед ки инҷо чӣ гуна ҳоло аз миёни рақиб гирифтааст. талошҳои Ёсин Бобокалонов, имконият пайдо мешавад барои Ёсин ва як имтиёзи бадани дигар инҷо бояд ба Ёсин дода шавад. бале ҳамин таврам мешавад. аллакай ду имтиёзи бадан дорад Ёсин Бобокалонов ва аллакай ҳоло ки як дақиқаи рақобат паси сар шудааст, бибинед ки Ёсин чӣ гуна пешсаф аст. боз ҳам инҷо Ёсин ду чашм ба рақиб меандозад, аз гиребони рақиб мегирад. боз ҳам инҷо имкониятҳои навбатиро пайдо мекунад то рақибро тавонад ки ба паҳлу занад, аммо фурсат пайдо намешавад. як имконияти дигар барои Ёсин Бобокалонов. ин навбат ӯ аз аксулҳамла истифода бурда имтиёзи бадани дигарро гирифт. довари марказ бошад, гиред мегӯяд. ин аввалин рақобати намояндаи Тоҷикистон дар дуюмин чемпионати ҷаҳон оид ба куштингирӣ аст ки ҳоло Ёсин Бобокалонов бо намояндаи Миср рақобат карда истодааст. як фурсати дигар пайдо мешавад барои Ёсин Бобокалонов ва инҷо бисёрам барои Абдулло Фати инҷо мушкил афтида истодааст бо Ёсин рақобат кардан. бибинед ки Ёсин ба ӯ умуман имкон намедиҳад ки аз гиребонаш гирад ё ягон ҳаракатро анҷом медиҳад. бисёрам инҷо Ёсин Бобокалонов ба таври ҷиддӣ бо як омодагии бисёрам дақиқ муқобили намояндаи Миср куштин гирифта истодааст ва ҳоло гуфтем ки бо 3 имтиёзи бадан низ пешсаф ҳам ҳаст. боз ҳам ду паҳлавон якдигарро мебинем ки ҳоло яке аз гиребон гирифтааст, дигаре аз миёни рақиб аз камарбанд доштааст то ягон усулеро анҷом медиҳанд, аммо ба ҳеҷ яке аз ин паҳлавонҳо муяссар намешавад ки инҷо ягон усулро нишон бидиҳанд.
талашаи навбатӣ боз ҳам аз ҷониби Ёсин Бобокалонов. Огоҳии навбатӣ инҷо ба намояндаи Миср Абдулло Фати нишон дода мешавад. ёдовар мешавам тамошобинони азиз ки дар дуюмин чемпионати ҷаҳон оид ба куштингирӣ 267 паҳлавон аз 70 кишвари ҷаҳон иштирок доранд. фонди ҷоизавии мусобиқа бошад $400,000 амрикоиро ташкил медиҳад ки ин ҳам аз сатҳу нуфузи ин мусобиқаи аҷдодии мо дарак медиҳад. нисбат ба аввалин мусобиқае ки буд, аллакай дуюмин мусобиқа мебинем ки паҳлавонои бештарро ба Душанбешаҳр овардааст ва рақобатҳо баҳри мақомҳои ифтихорӣ боз ҳам ҷолибтар мешавад. боз ҳам талошаи навбатӣ аз ҷониби Ёсин Бобокалонов. 2 дақиқаи дигар боқӣ мондааст. Ёсин ҳоло пешсаф аст албатта. довар гиред мегӯяд. талошаи навбатӣ боз ҳам аз ҷониби Ёсин ва инҷо як огоҳӣ ба Ёсин Бобокалонов низ дода мешавад. Ёсин Бобокалонов боз ҳам аз Остин рақиб гирифтааст. инҷо мехоҳад ки Ёсин дар аввалин рақобати худ тавонад ки рақибро ба тахтапушт рафтонад ва як рақобати ҷолибро низ пешниҳоди ҳаводорон кунад. аммо ҳамон имконият барои Ёсин Бобокалонов фароҳам нашуда истодааст ки ӯ ҳамин усулро анҷом бидиҳад. аммо ӯ бинед ки чӣ гуна кӯшиш карда истодааст ки дар дақиқаҳои боқӣ монда ҳамин корро анҷом бидиҳад. мо борҳо чунин ҳунарнамоиҳои Ёсин Бобокалоновро дида будем ки ӯ чӣ гуна рақибонро бо усулҳои ҷолиб ба монанди бародараш албатта ба тахтапуш рафтонидааст. ва инҷо дӯстони азиз, доварон ҳоло як бо худ аз ҳунарнамоии паҳлавони мисрӣ ҳарф мезананд. аллакай ӯ ду огоҳӣ дорад. огоҳии навбатӣ аллакай метавонад ки барои ӯ анҷоми рақобат бошад ва мебинем ки довар чӣ мегӯяд. ҳоло довар гиред мегӯяд. як шонси дигар барои намояндаи Миср дода мешавад ва мебинем ки ӯ чӣ гуна худро нишон медиҳад. бояд фаъол бошад намояндаи Миср то тавонад ки огоҳии навбатиро рӯ барои худ набинад. дар навбати дигар дигар пайдо мешавад барои аммо дигар мегиранд. дигар пайдо мешавад барои Ёсин. боз ҳам фишор Ёсин ба оварда истодааст, ба осонӣ раҳо ёфта натавонад. 5 дорад Ёсин Бобокалонов. вақти поян шуда низ ба анҷом мерасад ва мекунад.
در می‌بینی رقم ایران دوباره بالا می‌بینیم نماینده جمهوری ترکمنستان در نماینده استونیا سرکین مارک و جوشوا گیلس از بریتانیا کبیر خواهد بود و اکنون این باز هم رقابت دیگر در مرحله و بریتانیا کبیر برگزار می‌گردد و می‌بینیم که اکنون در رقابت مارک سیرکین و جوشوا گیلس کی پیروزی به دست می‌آورد. پهلوان‌ها خواهیم شد دوستان عزیز. مارک سیرکین، جوشوا گیلس، دو پهلوان البته جوان اکنون با روی گلیم دعوت کرده می شوند و می‌بینیم که این دو نفر که گفتیم غالب این جفت در مرحله 8-1 رقیب یاسین بابا کلانوف خواهد بود. پهلوانان که حالا با روی گلیم می‌آیند در این فرصت ببینید که مخلصان زیاد در قصر تنیس و مجمع ورزشیابی برای تماشای هنرنمایی‌های جالب در دومین چمپیونات جهان اوین به کشتیگیری حضور دارند و البته آنها با دستگیرهای خود پهلوان‌های کشور خود را دستگیری میکنند و البته دیدیم که چند لحظه پیش چگونه یاسین باباکلانوف را دستگیری کردند و نماینده ما نیز از دستگیری‌های مخلصان الهام گرفته توانست که پیروزی را مالی خود کند. مارک سیرکین و جوشوا گیلس روی گله می‌آیند تماشابینان عزیز و باید متوجه میشویم که اکنون در رقابت این جفت کی میتواند پیروزی را به دست آورد و رقیب یاسین باباکلانوف در مرحله 8-1 بگردد. آغاز می شود رقابت مارک سیرکین و جوشوا گیلس. نماینده کشور استونیا با یک تکی رنگش سفید کشتیر گرفته ایستاده است. نماینده بریتانیا کبیر جوشوا گیلس باشد با یک تکی رنگش سبز. اینجا قوه آزمایی کرده ایستاده است. باید اکنون متوجه میشیم به رقابت این دو پهلوان. هر دو پهلوان علاقه در آغاز رقابت کوشش کرده ایستادند که تا جای یکدیگر را آموزند، چون که آنها باری اول است که در چمپیونات جهانی کشتیگیری با یکدیگر نیرو سنجیده ایستادند و البته میبینیم که کدام از این پهلوان‌ها میتواند اولین شده امتیازی را در این رقابت کار کند. علاقه اینجا میبینیم که نماینده بریتانیا کبیر کوشش کرده ایستاده است که رقیب خود را تا جای فشار آورد و تواند که در آغاز رقابت اینجا با این رقیب خود که از کشور استونیا است با فشار آوری تواند که یگان اصول را هم کار کند. نماینده استونیا باشد کوشش کرده است که از حمله های رقیب گریزد و همین خاطر با آگاهی نیز داده می شود. باز هم حرکت ها از جانب نماینده بریتانیا کبیر جوشوا گیلس، تلاش نوبتی از جانب او و ببینید که در این میان کوشش کرده ایستاده است نماینده کشور استونیا که او نیز تواند از ضد حمله ها کار بگیرد. باز هم فشار می آورد جوشوا گیلس، تلاش نوبتی او برای اجرای اصول و میبینیم که موفق می شود یا نه. رقیب را از گریبان گرفته است جوشوا. سم تلاش نوبتی از جانب پهلوان بریتانیا کبیر و اینجا اکنون خواست که سر کیت رقیب را به زمین و تخت پوش افشاند نماینده بریتانیا کبیر جوشوا گیلس، اما در این میان توانست که خود را از این حمله رقیب رهاند مارک سیرکین. تلاش نوبتی باز هم از جانب این دو پهلوان، باز هم از گریبان رقیب میگیرد جوشوا. باز هم حرکت از جانب جوشوا.
бозам инҷо он ҳаракатҳое ки анҷом дода истодааст ҷоша то ҳанӯз ба ӯ имкон даст намедиҳад ки имтиёзеро кор кунад. бозам кӯшишро аз ҷониби ҷоша бисёрам фишорро зиёд карда истодааст ҷониби рақиби худ ва ӯро ба паҳлӯ меафтонад ҷоша ва соҳиби як имтиёзи бадан ҳам мегардад. ҷоша Гиллес намояндаи Британияи кабир. доваргирия мегӯяд бозам ин ду паҳлавон талошҳои навбатиро баҳри дарёфти имтиёз бо якдигар анҷом медиҳанд. ҳоло ҳаракатҳо аз ҷониби ҷоша биёед мутаваҷҷеҳ мешавем. бозам кӯшиш карда истодааст ҷоша ки имтиёзи навбатиро кор кунад. аммо мутаваҷҷеҳ мешавем ки топуҷо муваффақ мешавад. бозам кӯшишҳои навбатӣ аз ҷониби намояндаи Британияи кабир, аммо ин навбат муваффақ нашуд ки рақибро ба паҳлӯ афтонаду соҳиби имтиёзи бадан шавад. бар сурат дар 2 дақиқаи боқӣ монда агар Марк низ аз ход дарак бурда натавонад ва ҳамин гуна ҷароян мегирад, пас пирӯзиро ба даст орад. ҳоло талош аз ҷониби намояндаи Британияи кабир ҷоша рақибро идора мекунад. ҷоша фурсат пайдо мешавад барои ҷоша ва биёед мутаваҷҷеҳ мешавем ки инҷо чӣ кор мекунад намояндаи Британияи кабир. фурсат пайдо мешавад барои ҷоша ва инҷо наметавонад ки муваффақ шавад. бисёрам хуб инҷо кӯшиш кард намояндаи Британияи кабир ки рақибро сари китф ба тахтапӯш афтонад, аммо муваффақ нагардид. бозам ҳаракатҳои навбатӣ аз ҷониби ду паҳлавон кӯшиш карда истодааст Марк ки ӯ низ имтиёз итонад аз ҷошуа Гиллес, аммо то ҳанӯз ба ӯ имкон даст намедиҳад. бозам инҷо рақобати ин ду паҳлавонро мебинем ки дар поёни рақобат ки якдигаро боқӣ будааст ҷолибтар мешавад ва як имтиёзи бадани дигар кор мекунад ҷошуа Гиллес. талошҳои навбатӣ аз ҷониби ҷошуа Гиллес. бозам ҳаракатҳо аз ҷониби ҷошуа, аммо ин навбат ӯ натавонист ки соҳиби имтиёзи бадан шавад, чунки Марк худро дар мувозинат нигоҳ дошт ва ба замин наафтод. талошҳои навбатӣ аз ҷониби Марк, ӯ низ мехоҳад ки дар сонияи боқӣ монда албатта он ду имтиёзе ки аз даст дод онро ҷуброн кунад, аммо то куҷо муваффақ мешавад. агар он имтиёзро ҷуброн карда натавонад, пас ҷошуа Гиллес метавонад ки пирӯзиро дар ин рақобат ба даст орад ва дар марҳилаи шакнёӣ рақиби Ёсин Бобо-Калонов мешавад. 15 сония дигар боқӣ мондааст. боз ҳам мебинем ки инҷо рақибро таҳти фишор қарор додааст ҷошуа Гиллес. талошҳои навбатӣ ва инҷо вақти муайян шудани фаро расид ва ба ҳамин тартиб тамошобинони азиз ҷошуа Гиллес намояндаи Британияи кабир тавонист ки бо ду имтиёзи бадан рақиби худ аз Эстония Марк Циркинро шикаст бидиҳад ва роҳи худро ба марҳилаи 8-1 мусобиқа ҳамвор кунад. Ёсин Бобо-Калонов дар марҳилаи 8-1 ҳамакнун бо ҷошуа Гиллес аз кишвари Британияи кабир нерӯ хоҳад санҷид. ҳоло акнун наворҳои сӯз карда шуда низ аз рақобати ҷошуа Гиллес ва Марк Циркин пешниҳоди мо шумо карда мешавад. бори дигар таваҷҷӯҳи худро ба рақобати ин ду паҳлавон равон мекунем ва баъдан боз ба рақобати дигар таваҷҷӯҳи худро равон хоҳем кард. Bogini raqabi Jan Vazmenko 65 kg
دعوت کرده می شود. نماینده فدراسیون بین المللی کشتیگیری مصطفی عبدالفیض، نماینده جمهوری تایپه چین عبدالجبار. Invite Jogilim Kwan, athlete in the 65 kilos, representing International Kustini Federation, Mustafa Abdulfaiz, is representing Chinese Taipei. ادامه رقابت‌های چمپیونات جهانی گوشتنگیری رو من میرزازاده غالبشو ادامه میدهم. تا این وقت بود فریدون سفرزاده همکار ما. اما اکنون جفت نوبتی وارد گله میشوند. چند لحظه پس البته اینجا نماینده فدراسیون بین المللی گوشتنگیری مصطفی عبدالفیض و نماینده کشور تایپه چین ابرار جبارов Scientifically representing Islamic Republic of Iran, Kunsopur Ruhubo. اکنون اینجا باشد هر دو پهلوان بهر دریافت امتیاز در تلاش هستند. اینجا موقعیت برای نماینده کشور ما هم انیقترش فدراسیون بین المللی گوشتنگیری، اما این پهلوان نامور ما است مصطفی عبدالفیض، نفره که البته در چمپیونات های داخلی از هنر و ملکه خود چندین مراتبه به خوبی آگاهی داده است. تا این لحظه ها البته که یگان امتیاز را هر دو پهلوان به دست آوردند، اما امیدواری ها به مصطفی عبدالفیض زیاد است. این پهلوان در مسابقه بین المللی که در شهر یا اینکه انیقترش در ناحیه ونجی ولایت مختار کوهستان بدخشان در عرفه عید نوروز بین المللی شده گذشته بود. آنجا بسیار هنر و ملکه خوب را به نمایش گذاشته بود و حتی توانسته بود که در آن رقابت ها حتی پهلوان دیگر شناخته کشور یاسین بابا کلانوف را از صدر را بیرون سازد و در انتهای کار حتی در آنجا به عنوان چمپیونی هم رسید. اما اکنون قدمی بزرگتر، عموما یک قدمی که برای این پهلوان بسیار هم میتواند امیدواری‌هایش را باز برای فرد بهتر زیاد کند. اینجا سر آستین را بسیار خوب و با موقعیت بهتری دریافت نمود، اما میبینیم که اینجا بیشتر پهلوانان میخواهند که از همین شیوه سر و کار گیرند. در ابتدا البته نماینده کشور ترکمنستان ابرار جبارов فعالتر بود، اما اکنون یکم باشد هم مصطفی عبدالفیض ملکه خویش را به طور علاهیده نشان میدهد. امکانیت خوب اینجا کمر را که انیقترش کمربند را بسیار خوب پیدا نموده. اکنون اینجا سر زانو نشستن و پرتاف نمودن امکانیت بسیار بهتر بود برای پهلوان ما نماینده کشور فدراسیون بین المللی گوشتنگیری و توانست که در این لحظه های بس و مهم از این وضعیتی که پیش آمد استفاده سری وقتی برد و امتیاز را به دست آورد. البته این امتیاز ابتدا میبینیم که پهلو
баҳогузорӣ мегардад, аммо барои баҳо додани ин ҳолат албатта вақт аст, чунки ишораи довари марказ ба доварони пушти наворҳои сӯз карда шудааст, ки онҳо ба чӣ хулоса меоянд. бале, имтиёзи паҳлӯ аст ва бисёр онҷо бо як техникаи баланд ин амалро иҷро кард Мустафои Абдулфайз. ҳамакнун дар 2 дақиқаи аввал пешсафиро ба даст мегирад. дар идомаи рақобат акнун то куҷо метавонад ин имтиёзро ҳифз кунад, инро танҳо вақт нишон хоҳад дод. боз ҳам дар талош аст, аз ин ҳолатам партоф намудан бисёр хуб аст, аммо дидем ки ҳариф тавонист ки аз ин мавқеияти басо мураккаб худро наҷот бахшад. инҷо боз имконият барои ҳарду мавқеият, албатта барои партоф намудан барои паҳлавони мо хубтар аст, аммо хатар ӯро ҳам дар ин раванд таҳдид мекунад ва бояд ки саросима нашавад. ва аз ин ҳолате ки ба амал омад, аз ҳалоки дарона наздик буд ки намояндаи Федератсияи байналмилалии гӯштингирӣ Мустафои Абдулфайз аз ин вазъияти ба амал омада партоф намояд. инҷо довар ишора мекунад ки баъд аз хуншор шудани бинӣ бо паҳлавоне бо яктаки сабз, албатта ниёз ба пизишко доранд. баъд аз муоина метавонад ки дубора ба нерӯсанҷиҳо пардозад. чӣ тавре ки ишора карда будем, Мустафои Абдулфайз ин паҳлавоне ки бо яктаки сафед аст, дар мусобиқаҳои дохилӣ махсусан дар чемпионати кишвар дар соли ҷорӣ ҳунару малакаи хубро ба намоиш гузошта буд ва дар майдонҳои куштингирӣ ҳам ки дар арафаи наврӯзи байналмилалӣ албатта шуда гузашта буд, он ҷо низ худро ба кӯли бисёр хуб ва ба таври шоиста албатта нишон дода буд. чӣ тавре ки дар миёни мухлисон ҳам нишон дода шуд, он ҷо мо қаҳрамони ҷаҳони ҷудо ва нафари бисёр шинохтаи кишварро Эмомалӣ Нуралиро шоҳид гаштем ва бо ҳамроҳии ӯ падар ва модараш ҳам ҳамроҳаш буданд. албатта имрӯз Ёсин Бобокалонов маҳз дар ҳамин вазни то 65 килограмм миёни мардон баромад мекунад. аз ин лиҳоз бародар ва падару модар ва умуман волидон барои дастгирии ин чеҳраи кишвар ва худи толор ҳам ҳозир шуданд. акнун идомаи нерӯсанҷӣ зиёдтар аз 2 дақиқаи вақти асосӣ боқӣ мондааст. ин албатта барои ҳарду паҳлавон вақти зиёд ҳам ҳаст. барои Мустафои Абдулфайз ин вақт метавонад танҳо барои талаф додани он бештар кӯшиш кунад, яъне ки ҳамин вақтро, ҳамин имтиёзи худро дар ҳамин вақт агар ҳифз кунад, метавонад ки ба даври навбатӣ роҳ пайдо кунад. дар сурати иштибоҳи албатта дағал ин имтиёз ҳам метавонад ки барои ӯ дигар нолозим ҳам шавад. аз ин лиҳоз масъулият барои Мустафои Абдулфайз зиёдтар аст. дар чунин ҳолатҳо аксари вақт паҳлавононе ки дучори нокомӣ шуда истоданд, бештар ба фишор мегузаранд ва ин фишорҳо албатта боз ҳам имкониятеро барои рақиб ҳам меорад, аммо гап сари ин ки ҳарифон аз ин имкониятҳое ки пеш меоянд то куҷо метавонанд ки истифода баранд. инҷо акнун мебинем ки бисёр бо як талош ва фишори зиёд паҳлавони бо яктаки сабз Аброр Ҷабборов ба ҳамла мегузарад, аммо то кунун наметавонад ки ба он мақсаде ки дорад ба он бирасад. дар ҳолати дифоъ ҳам то ин лаҳзаҳо кори Мустафои Абдулфайз беҳтар аст. бояд саросима нашавад, танҳо аз ҳамон имкониятҳое ки ба амал меояд аз онҳо
истифода кунад. ҳамин чиз метавонад ки барои басанда бошад. инҷо акнун паҳлавони бо яктаки сабз каме ҳам бошад аз худ дарак медиҳад, аммо дар ин раванд мебинем ки то кунун наметавонад ягон имтиёзеро ба даст биёрад. албатта вақтам камтар мемонад ва инҷо як амалкарди дигаре ки мустафои абдулфайз бисёр нобаҳангом иҷро кард, тавонист ки як баданро соҳиб шавад ва бо як бадану бо як паҳловон акнун намояндаи федератсияи байналмилалии куштингирӣ пешсафиро боз ҳам хубтару беҳтар месозад. фикр мекунам ки барои ин паҳлавоне ки бо яктаки сабз аброр ҷабборов ки нерӯсанҷиро идома медиҳад ва дар як ҳолате ки бисёр ҳам барои мустафои абдулфайз имконияти беҳтареро ба миён овард ва аз як пойзани саривақтӣ тавонист ки корро дар вақти асосӣ анҷом бахшад ва бо ҳамин тартиб мустафои абдулфайз ба даври навбатӣ роҳашро ҳамвор месозад. бисёр кораш дар ин рақобат олӣ буд ва тавонист ки дар вақти асосӣ корро хубтар анҷом диҳаду ба марҳилаи баъдӣ роҳ ёбад. чемпионати ҷаҳон оид ба куштингирӣ ин бори дуюм аст ки дар шаҳри душанбе баргузор мешавад ва дар ин раванд мо дидем ки сол аз сол риштаи куштингирӣ куштини миллии мо боз ҳам мавқеи шоистатаро албатта дар мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ миёни намудҳои варзиш албатта боз ҳам дурахшонтар мекунад, боз ҳам мавқеашро намодтар мекунад ва дар ин раванд албатта ки бечуну чаро саҳми бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон аст ки тавонистем дар ин солҳои охир дар 35 соли истиқлоли кишвар ба ин музаффариятҳо албатта бирасем ва воқеан ҳам худи чемпионати дуввуми ҷаҳони куштингирӣ дар арафаи 35-уми солгарди истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон низ басо рамзист ва мо дар баробари он ҳама дастовардҳои бузурге ки дар ин 35 сол ба даст овардем ва тавонистем риштаи куштини миллии худро дар сатҳи ҷаҳонӣ барорем ки ин худ гувоҳ аст риштаи куштингирии мо дар сатҳи ҷаҳонӣ аст ва ҳамеша мо баҳри боз ҳам ин риштаро шоистатар муаррифӣ кардан албатта ки корҳои зиёдеро анҷом хоҳем дод. акнун таваҷҷӯҳ мекунем ба рақобати навбатии вазни то 65 килограмм, он ҷое ки намояндаи кишвари юнон аст Савас Каракитис ва намояндаи кишвари Индонезия Реви Муҳаммад. акнун ҳарду инҷо баҳри пайдо кардани мавқеият дар мубориза ҳастанд. инҷо
ҳар ду ба як сабк ё ин ки ба як равиш кор оғоз карданд, аммо мебинем ки аз ин мавқеиятҳое ки паҳлавонон пайдо намуданд, кадоме метавонад сараввал партофтеро анҷом бахшад. Инҷо талоши Савас ибтидо буд, аммо натавонист ки аз ҳамин имконият партофтеро анҷом бахшад. барои партофт намудан он ҷо бояд ки наздиктар ҷавстар мебуд ва дастро наздиктар медошт ва сари остин ё ин ки сари гиребонро ҳам мустаҳкамтар медошт ва баъдан мавқеият барои партофт намудан бисёр хуб ба миён меомад. боз ҳам мебинем ки аз ҳамон услуби худ кор мегирад ва албатта барои ҳарифро фикрашро ба як тараф бурдан ва корро дар дигар ҷо анҷом додан ҳам мебинем то ин лаҳзаҳо ягоне аз ин паҳлавонон муваффақ намегарданд. маълум аст ки ҳунару малакаи паҳлавони бо яктаки сафед болотар аст ва ин ҳам албатта гувоҳӣ аз ҳамин чиз буд ва тавонист ки бо як шеваи бисёр зебову диданӣ аз ин партофти худ имтиёзи ҳалолро соҳиб шавад. бисёр кораш инҷо олӣ буд. маълум аст ки аз лиҳози техникӣ ва тактикӣ умуман физикӣ кори ин паҳлавони юнонӣ албатта беҳтару шоистатар аст ва акнун тавонист ки дар ин рақобат ғолибиятро ба даст биёрад ва ба даври навбатӣ равад. Nuance Khan, after the 65 kilos representing Uzbekistan, Artyom Shturbabin, representing Malaysia, Sayyid Hassan. акнун таваҷҷӯҳ мекунем ба идомаи рақобатҳои вазни то 65 килограмм. инҷо намояндаи кишвари малайзия аст Саид Ҳасан бо яктаки сабз ва намояндаи кишвари Узбекистон Артём Штурбабин бо яктаки сафед. акнун инҷо мо таваҷҷӯҳ мекунем ба оғози рақобат. ҳунару малакаи паҳлавони ӯзбекистониро мо то ҷое албатта медонем. ин паҳлавон ҳунару малакааш шоиста аст, аммо дар сабқатҳои ҷаҳонӣ ва умуман дар намуди гӯштини миллӣ мо гӯштингирӣ албатта намояндаи кишвари малайзия ҳунараш каме косаттар ҳам ҳаст, камтар ҳаст назар ба намояндаи кишвари ӯзбекистон ва ҳамин чиз ҳам буд ки бо як осонӣ тавонист намояндаи кишвари ӯзбекистон Артём Штурбабин дар аввалин сонияҳои вақти асосӣ аз ҳунару малакаи хелаш огаҳӣ диҳад ва бо як амалкарди зебову диданӣ имтиёзи ҳалолро соҳиб гардад ва ба осонӣ тавонист ки ба даври навбатӣ роҳашро ҳамвор созад. акнун дар рақобатҳои баъдӣ паҳлавонони боз ҳам қувваи бештарро дошта ва умуман таҷрибаи кофитар доранд, онҳо дар паҳлӯи ҳамдигар қарор мегиранд. албатта ҷуфти аввал ва нерӯсанҷии аввал аксар вақт барои баъзе аз паҳлавонон мушкилтар меафтад, аммо ин ҷо аз он назар ки
қувваҳо фарқкунанда бо тавонист ки паҳлавони ӯзбекистонӣ ба осонӣ аз ин ҳарифи хеш гузараду ба даври навбатӣ роҳ ёбад. In 1-2-1, Athletic 65 kilos representing Russia. Sultan Pliv with representative Omar Abdullah Muhammad. वज़नी तो 65 किलोग्राम के लिए रखने का वक्त का मशवरा हमारे फिक्र से नसीहा सुल्तान प्लीव हमारे जमहूरी मोहम्मद अब्दुल्लाह मुहम्मद ये मेरा कमी जो वज़नी तो 70 किलोग्राम का वक्त का मशवरा हमारे जमहूरी इस्लामी ईरान सुहरो रखशों और हमारे जमहूरी ईरान हुसैन कोसी Indian to Central Referee. Referee International Category representing Islamic Republic of Iran, Amir Abbas Aranjkash. Side referee representing Tajikistan, Nazrullah Abdurrahmanov. And side referee representing Japan, Mariyama Kayoko. In 1-2 Athletic 71 kilos representing Turkmenistan, Khidir Muhamedov. With representing Kyrgyzstan, Muhammadbek Atokurov. Bilim 2, weight 71 kilos in white. Erbileni rakamiyat vazni to 65 kilogram. Sababi jarohat bardoshtagi namani jumhuri Ummo Abdullah Muhammad. Dari mukhri qolida nasib Sultan Pliv. Va azim raqobat bagilim da'vat karda bishawat vazni to 65 kilogram. Namani jumhuri Islomi Iran Hamid Chadorishi. ولمد جمهوری پاکستان محمد فقی Athletic Fighting representing Turkmenistan Khidir Muhamedov and Athletic Green representing Kyrgyzstan Muhammadbek Atokurov.
дӯстони азиз, тамошобинони гиромӣ, акнун таваҷҷӯҳ мекунем ба идомаи рақобатҳои вазни то 65 килограмм миёни мардон. Он ҷое ки паҳлавони бо яктаки сафед намояндаи кишвари ҷумҳурии исломии Эрон Ҳамид Чадорнешин ва ҳарифи бошад намояндаи ҷумҳурии исломии Покистон Фаиқ Муҳаммад. акнун дар оғози рақобат инҷо мебинем ки ҳарду паҳлавонон барои муваффиқият пайдо кардан ҳам камари ҳиммат бастанд ва дар аввалин партоф тавонист инҷо имтиёзи баданро намояндаи кишвари ҷумҳурии исломии Эрон ба даст биёрад. ва акнун дар оғоз пештафиро соҳиб мешавад, боз ҳам дар талош аст ва инҷо бо як шеваи бисёр хосу маъмулӣ тавонист ки намояндаи кишвари Эрон аз ин имконияти ба амал омада бисёр саривақтӣ ва осон ғолибиятро ба даст биёрад. Он ҳам албатта ки баъд аз имтиёзи бадан ин имтиёз худ дар алоҳидагӣ албатта ки имтиёзи ҳалол буд ва тавонист ба осонӣ дар дақиқаи аввали нерӯсанҷӣ ғолибиятро соҳиб гардад ва ба даври навбатӣ роҳ пайдо кунад. бисёр ҳунару малакаш дар ин рақобат шоиставу қобили таҳсин буд. мухлисон низ албатта дар ин толори барҳавои маҷмӯаи варзишӣ албатта бисёр аст ва то рабт албатта шумораи онҳо ҳам низ меафзояд. ва дастгирӣ махсусан ин мухлисон ба паҳлавонони мо ва дигар паҳлавонон метавонад таъсири мусбати хешро расонад. воқеан ҳамин чемпионати ҷаҳон нисбат ба қаҳрамони ҷаҳони аввал ки соли 2024 маҳз дар ҳамин толор гузашта буд фарқ мекунад ва имсол шумораи зиёди кишварҳо ва шумораи зиёди паҳлавонони ҳар кишвар ҳам албатта зиёд аст. дар аввалин чемпионати ҷаҳон 63 кишвар албатта ки вориди шаҳри душанбе шуда буд, аммо дар ин чемпионати ҷаҳон шумораи онҳо ба 70 кишвар расид ки ин шумора албатта зиёд аст ва метавонад ки боз ҳам сатҳи рақобатпазирии ин мусобиқаро боз ҳам дар алоҳидагӣ мукаммалтар ва зебову рангинтар созад. акнун таваҷҷӯҳ мекунем ба идомаи рақобатҳои вазни то 65 килограмм бо яктаки сафед намояндаи кишвари Озарбойҷон Элвин Гадиров ва намояндаи кишвари Шри-Ланка Алока Даҳам. то кунун ки наздик аз 1 дақиқаи вақти асосиам ба анҷоми худ мерасад, аммо то кунун имтиёзеро ин паҳлавонон ба даст наоварданд ва мебинем ки намояндаи кишвари Озарбойҷон бештар дар талош аст ва албатта инҷо сари остин ва сари гиребонро бисёр хуб ба маврид пайдо намудааст. аммо онҷо як талоше буд, мехост аз ҳалуки даруна партофтеро анҷом диҳад, аммо дар ҳолати дифоъ кори хуби намояндаи кишвари Шри-Ланка ба назар расид. аммо аз сабаби камфаъолии ин паҳлавон довари марказ ҳам маҷбур шуд ки ба ӯ аввалин огоҳиро нишон диҳад. акнун дар идома таваҷҷӯҳ мекунем ки паҳлавонон то куҷо метавонанд аз ҳунару малакаи хеш ба хубӣ нишон диҳанд. албатта мо аз ҳунару малакаи паҳлавонони озарбойҷонӣ дар намуди гӯштин ба хубӣ медонем.
ва махсусан дар риштаи ҷудо онҳо ҳам албатта ситораҳои зиёдеро дар худ доранд. аммо дар риштаи куштингирӣ ҳам ки албатта ба куштини ҷудо ҳам шабеҳият дорад ки мо бештар ё ин ки ба кулли ба ҳолати росто сару кор дорем, аммо дар риштаи куштини ҷудо бошад ҳолати партери ё ин ки ҳолати кор дар замин ҳам албатта ки равост ва ин паҳлӯҳое ҳастанд ки риштаи куштингирӣ аз риштаи ҷудо фарқ мекунад. аммо акнун дар ин рақобат ва бо ҳамин тартиб тавонист ки аввалин имтиёзи худро намояндаи кишвари Озарбойҷон ба даст биёрад. Бисёр ҳолати хуб буд ва тавонист аз ҳамон вазъият ба хубӣ истифода барад ва аввалин имтиёзи паҳлӯи хешро намояндаи кишвари Озарбойҷон соҳиб шавад. ва ҳамин як имтиёзи паҳлӯ барои басанда аст. аммо дар идомаи рақобат боз ҳам инҷо талошҳои пайвастаи намояндаи кишвари Озарбойҷон Элвин Гадировро мебинем ки мехоҳад корро дар вақти асосӣ анҷом бахшад ва дигар қувваи ҷисмонии худро дар ин раванд зиёд ба харҷ надиҳад, чунки рақобатҳои боз ҳам мураккабтару душвортару сангинтар албатта дар пеш аст. ҳар зинае ки албатта убур мекунад паҳлавонон боз ҳам нафарони мустаҳкамтару боқувваттарро барои онҳо пеш меорад. аз ин лиҳоз чӣ қадаре ки аз лиҳози ҷисмонӣ қувваи камро ба харҷ диҳем, ҳамон қадар барои паҳлавонон метавонад ки ин чиз ба манфиат бошад. акнун инҷо мехоҳад ки аз ин ҳолат худро раҳо бахшад, аммо дар аввалин як ҳалуки беруна ё ин ки аниқтараш як пойзанӣ бисёр бо техникаи баланд иҷро шуд аз ҷониби Элвин Гадиров, тавонист ки имтиёзи навбатии хешро пайдо созад. ин имтиёзи паҳлӯ буд ва бо ҳамин тартиб ду имтиёзи паҳлӯ имтиёзи ҳалолро ташкил медиҳад ва тавонист намояндаи кишвари Озарбойҷон дар вақти асосӣ бо ҳамин тартиб ғолибиятро соҳиб шаваду ба даври навбатӣ роҳ пайдо кунад. مدينة رقمي جاك دوري عمومی رقابت‌های این بحث دعوت کرده می‌شود. نماینده جمهوری تاجیکستان یاسین باباکالانov، نماینده جمهوری بریتانیای کبیر جوشوا جولیس. دوستان عزیز، اکنون دوری دومی وزنی با 65 کیلوگرم میانی مردان هم با همین ترتیب آغاز می شود. در اولین واخوری خود یاسین باباکالانov توانسته بود که نماینده کشوری مصر فضی عبدالله را از صدر بیرون سازد و نماینده کشوری بریتانیا کبیر باشد گیلاس جوشوا
тавониста буд ки Марк Сиркини эстониягиро аз идомаи нерӯсанҷиҳо бенасиб кунад. Ва ҳамакнун ду паҳлавоне ки дар аввалин рақобатҳои худ тавониста буданд ғолибиятро ба даст биёранд, дар муқобили ҳам қарор мегиранд. Ёсин Бобокалонов бо яктаки сафед аст ва намояндаи кишвари Британияи Кабир бошад бо яктаки сабз. шумораи зиёди мухлисоне ки дар толор аст ҳамеша бари дастгирии паҳлавонони кишвар албатта ба шуру шавқ мехезанд ва ин ҷо мебинем ки ҳама як ҷо Ёсин мегӯянд. ва акнун ин чиз ҳам ба рӯҳияи ҳар кадом аз паҳлавонон метавонад ки таъсири мусбати хешро расонида бошад. Ёсин Бобокалонов албатта таҷрибаи кофӣ дорад. инҷо сари остин акнун мехоҳад ки сари гиребони ҳарифро пайдо созад. бисёр мустаҳкам доштааст ва намехоҳад ки ин мавқеиятро аз даст диҳад. баҳри пайдо кардани гиребони ҳариф албатта дар талош буд ва он ҷо дидем ки мехост бо сари зону нишастану партоф намудан. ин амале ки албатта бештари ҳолат ҳарифонро ғофилгир месозад, аммо натавонист ба он хостаи худ бирасад. акнун аз оғоз боз дубора баҳри пайдо кардани мавқеияти беҳтар Ёсин Бобокалонов даст ба кор мешавад. инҷо як амали барқосо аз ҷониби намояндаи кишвари Британияи Кабир буд ва тавонист аввалин имтиёзро маҳз ӯ соҳиб шавад. бисёр инҷо ҳолати хавфнок ё ин ки ҳолати басо мураккаб буд барои Ёсин Бобокалонов ва ҳатто метавонист ин ҳолат ба имтиёзи паҳлӯ ё ҳалол ҳатто анҷом ёбад. ва хушбахтона Ёсин Бобокалонов тавонист дар он вазъият каме ҳам бошад худро дар ҳолати дифоъ корашро хубтар анҷом бахшад. ва акнун имтиёзи қадаме ки Ёсин Бобокалонов каме пештар ба даст овард. бо ҳамин тартиб шумораи имтиёзҳои ҳар ду ин паҳлавононам якранг аст. ҳар ду то кунун як имтиёзи баданро соҳиб гаштанд. ва акнун таваҷҷӯҳ мекунем боз ҳам Ёсин Бобокалонов инҷо сари осин ва камарбандро хубтар пайдо кард, аммо пеш аз он партофте ки Ёсин кард довари марказ нерӯсанҷиро боз дошта буд. акнун таваҷҷӯҳ мекунем ба идомаи нерӯсанҷӣ. маълум аст ки аз назари техникӣ кори Гилас Ҷошуа ҳам дар алоҳидагӣ хуб аст ва аз он партофте ки ӯ анҷом дод ин чиз дар гӯштчини ин чеҳра ҳам ба хубӣ равшан шуд. ва акнун Ёсин Бобокалонов ин навбат аз ҳалоки даруна тавонист ки имтиёзи навбатии худро ба даст биёрад. ду имтиёзи бадан ва акнун пештафиро маҳз Ёсин Бобокалонов ба даст мегирад. аммо инҷо лаҳзае ки доварони пушти наворҳои сускардашудаам ин чизро дубора диданд ва албатта хулосаи довари марказ ҳам албатта дар аввал дуруст буд ва боз ҳам пайдо кардани мавқеият ва партоф намудан ҳарифи бритониёӣ Ёсин Бобокалонов ҳам албатта дар талош аст. ва маълум аст ки омодагии ин паҳлавонам то ин ҷо беҳтар аст. ин ҷо камари Ёсинро бисёр хуб дошт ва тавонист ки саравал бардорад ва пойро аз ин ҷо ҳам қувваи даст буд ҳам пой ва ҳам камар буд ки дар ҳамоҳангии ин тавонист партофро анҷом бахшад. албатта имтиёзе нест, аммо ин партоф ҳам бисёр
хавфнок. Акнун Ёсип Бубукалонов дар идома бояд ки ҳушёртар бошад ва нагузорад ки дар чунин вазъиятҳое ки ӯ қарор мегирад ба осонӣ ба ҳариф имкониятро пеш орад. таҷрибаи кофие ки Ёсин Бобукалонов нисбат ба ҳарифи хеш дорад метавонад дар чунин вазъиятҳо барои ӯ кӯмаки хешро расонида бошад. Акнун довар низ инҷо аввалин огаҳиро ба Ёсин нишон медиҳад. акнун инҷо ҳарду дар талош ҳастанд пойзаниҳои ҳамдигар ба ҷониби ҳамдигар. инҷо як пойзание ки Ёсин Бобукалонов кард ҳарчанд имтиёзе нест, аммо метавонад ин чиз барои талаф ёфтани вақтам мусоидат кунад ва ҳам барои хастагие ки Ёсин Бобукалонов дорад метавонад ин чиз ба манфиат бошад. якчанд сония нафаси тоза кашидан, боз ҳам дубора барқарор шудану ба нерӯсанҷӣ пардохтан ин афзалтар аст. пойзаниҳои пайҳами Ёсин Бобукалонов ин амалҳо албатта ки аз мадди назари доварон дур намемонад ва дар ҳолати пайҳам иҷро шудани ин чиз метавонад баргаи зарди навбатиро барои паҳлавоне ки камфаъол аст албатта довари марказ ба он нишон диҳад. маълум аст ки дар ҳолати доштан кори Ёсин Бобукалонов бисёр хуб аст. дар аксар ҳолате ки паҳлавонон аз сари гиребони ҳариф медоранд, он ба як осонӣ албатта ки аз даст меравад ва аз ин чиз кори Ёсин Бобукалонов бисёр хуб аст. ма мебинем ки дар ҳолате ки дастро медорад ба осонӣ онро аз даст намедиҳад. ба ҳамин тартиб тавонист ки бо як имтиёзи бадане ки нисбат ба ҳариф албатта пештафтиро Ёсин Бобукалонов ба даст оварда буд, ғолибиятро ба даст биёраду ба даври севум роҳашро ҳамвор созад. Representing Islamic Republic of Iran, Rukumo Taksapur. Side referee representing Turkmenistan, Zemina Safarova. And side referee representing Azerbaijan, Khaldun Aliyev. Athletic with white attack, representing International Kushti Federation, Mustafa Abdul Faiz. Athletic with attack representing Juran Chiyeni.
акнун таваҷҷӯҳ мекунем ба даври дуюми вазни то 65 килограмм миёни мардон. инҷо бо яктаки сафед намояндаи федератсияи байналмилалии гӯштингирӣ Мустафои Абдулфайз ва намояндаи кишвари Белгия бо яктаки сабз Ҷоран Шилдерманс ва Мустафои Абдулфайз дар аввалин вохӯрии худ тавониста буд ки Аброр Ҷабборовро аз садиро берун созад. ин рақобати дуюм аст барои Мустафои Абдулфайз ва мебинем ки дар муқобили ин ҳарифи худ то кунун наметавонад ягон имтиёзеро ба даст биёрад ва албатта маълум аст ки ҳарифам нисбат ба ин паҳлавони мо синни солаш бузургтар аст, аммо тавонист ки новобаста аз ин имтиёзи ҳалолро дар дақиқаи аввали овозмоӣ ба даст биёрад ва воқеан ҳам чӣ тавре ки ишора кардем ҳунару малакаи Мустафои Абдулфайз албатта дар вохӯрии аввал ҳам шоиста буд, ҳамеша пешсаф буд ва тавониста буд ки дар вақти асосӣ ба кори худ нуқта гузораду ба марҳилаи дуввум роҳ ёбад ва дар даври дуввум ҳам дар дақиқаи аввал тавонист Мустафои Абдулфайз вохӯриро ба суди хеш анҷом бахшад. акнун ба марҳилаи дигар роҳашро ҳамвор месозад ва оҳиста оҳиста ба ҷое меравад ки боз ҳам ҳарифони сарсахт дар муқобили Мустафои Абдулфайз қарор хоҳанд гирифт ва аз ҳалоки даруна бисёр хуб саривақтӣ ва ба таври шоиста истифода бурду партоф намуд. дар аввалин қаҳрамонии ҷаҳон соли 2024 албатта мо ҳам аз лиҳози дастовардҳое ки паҳлавонони мо соҳиб шуданд дар ҷадвали нишонҳо ба садри ҷадвал баромада будем. дар умум мо тавониста будем ки 10 медалро соҳиб шавем ва аз ин 5 то тилло буд, 4 то нишонҳои биринҷӣ ва 1 то нуқра ва албатта паҳлавонони мо дар он мусобиқа бисёр ҳам ба таври шоиста ҳунару малакаи хешро ба намоиш гузошта буданд ва умедвориҳо ҳам ба ин сабқатҳо ба ин чемпионат ҳам зиёд аст. Раҷаб Халифаев, Масуди Аҳмадзод, Ақназар Назаров, Кароматулло Ҳакимов ва Шакармаҳмад Мирмаҳмадов ин паҳлавононе буданд ки дар аввалин қаҳрамонии ҷаҳон нишонҳои тиллоро ба гардан овезанд. Нишонҳои ягона нишони нуқраро бошад дар он мусобиқаи қабле ки шуда гузашта буд, Шоҳида Қаландарова дар вазни то 70 килограмм миёни бонувон албатта соҳиб шуда буд. Мадина Қурбонзода, ҳамчунин Қоим Шукронов, Шаҳбоз Саидаброров ва ҳамчунин ин паҳлавононе буданд ки тавониста буданд нишонҳои биринҷиро соҳиб шаванду дар умум ба хазинаи дастовардҳои паҳлавонони мо шумораи зиёди медалҳоро ворид созанд. ва лаҳзае ки албатта мо аз шарҳи ин рақобат дур мондем ва тавонист ки намояндаи кишвари Юнон Савас Каракитици дар ин нерӯсанҷӣ намояндаи кишвари Кореяро дучори нокомӣ созад. ин паҳлавоне ки бо яктаки сафед аст, албатта ҳунару малакааш бисёр хуб аст ва дар нерӯсанҷии аввал низ ин чиз ба мушоҳида расида буд ва ба осонӣ тавониста буд ки ҳарифи худро аз садиро берун созад.
акнун оҳиста оҳиста қуввозмоӣ ҳам барои паҳлавонон мушкилтар мешавад, чунки ҳарифони сазовортар дар муқобили онҳо қарор хоҳанд гирифт ва албатта дар чунин вазъиятҳо танҳо он нафарони дастболо хоҳанд шуд, ки дар толоре ки онҳо якҷо бо мураббии хеш албатта ки машқу тамрин карданд, бештар арақи ҷабин рехтанд, бештар талош варзиданд, маҳз ҳамонҳо пирӯз хоҳанд шуд. албатта ҳар талош, ҳар заҳмат беподоше нест ва метавонад ки ҳар арақи ҷабине ки рӯи гиле мерезад барои онҳо албатта дар чунин вазъиятҳо барояшон кӯмак хоҳад кард. акнун таваҷҷӯҳ мекунем ба идомаи рақобатҳои вазни то 65 килограмм. инҷо намояндаи Федератсияи байналмилалии гӯштингирӣ бо яктаки сафед аст Расул Ҳусейнзаде ва ҳарифи ӯ бошад намояндаи кишвари Тоҷикистон бо яктаки сафед бо яктаки сабз Муҳаммад Салимов. инҷо дар аввалин партофти худ тавонист ки Муҳаммад Салимов намояндаи кишвари Тоҷикистон имтиёзи баданро соҳиб шавад. маълум аст ки кори ин паҳлавони мо хуб аст ва албатта акнун дар ин вазъияте ки ӯ қарор гирифтааст бояд ки бисёр ҳушёру зерак бошад. аксар вақт паҳлавононе ки наврас ҳастанд маҳз дар риштаи гӯштингирӣ баъд аз имтиёзеро ки онҳо ба даст меоранд каме ҳам бошад ғофилгир мешаванд ва такя ба ҳамин чиз мекунанд ва дар идома албатта ки фаромӯш месозанд ки ҳариф низ метавонад ҳар лаҳза имтиёзеро ба даст биёрад ва бояд ки масъулият дар вазъияте ки паҳлавон албатта имтиёзеро ба даст меорад бояд бештар бошад. аксар вақт саросимаҳол шудан, саросима гӯштин гирифтан дар вазъияте ки боз онҷо паҳлавонони мо пешсаф ҳастанд. ин чиз ҳам чандин маротиба мо шоҳид гашта будем ки метавонист барои онҳо хавфу хатари бештареро ба миён орад. акнун баъри пайдо кардани мавқеият инҷо ҳарду паҳлавон дар талош ҳастанд. сари остинро инҷо бисёр хуб пайдо намудааст паҳлавони мо. амакнун бояд дасти худро аз камарбанд гузаронад. аммо дар ин раванд ва дидем ки ҳариф ҳам мехоҳад ки дар муқобили паҳлавони мо низ кореро анҷом бахшад. вақти асосӣ ҳам албатта ки поён меёбад ва ҳамакнун рафта рафта рақобат ҳам ба анҷоми худ наздик мешавад. то кунун паҳлавони мо бо як имтиёзи бадане ки соҳиб гашта буд пешсаф аст ва акнун дар идома то куҷо метавонад ин чизро ҳифз намояд, инро вақт нишон медиҳад. барои камфаъолӣ ва камҳаракатӣ аввалин огаҳиро бошад довари марказ ба Расул Ҳусейнзаде нишон медиҳад ва паҳлавони ки бо яктаки сафед аст намояндаи Федератсияи байналмилалии гӯштингирӣ албатта каме ҳам бошад ба фишор мегузорад. аммо паҳлавони мо ҳам инҷо аз худ маълум месозад ки ҳунару малакаи ӯ низ албатта бисёр хуб аст ва дар ин ҳаракате ки ӯ иҷро кард ин чизро метавон ишора кард.
марказ гиред мегӯяд боз паҳлавонон акнун баҳри пайдо кардани ҳолати мувофиқтару мусоидтар барои партоф намудан даст ба кор мешаванд. инҷо акнун паҳлавони мо бисёр имконияти хуб дорад, наздик буд ва ҳамин тартиб имтиёзи дуввуми бадани худро ба даст меорад ва пештафии худро боз ҳам хубтар месозад. ҳамин ду имтиёзи баданеро ки паҳлавони мо албатта то ин ҷои кор соҳиб шудааст, дар идома агар ҳифз кунад барояш пасандагӣ мекунад то ин ки ба марҳилаи баъдӣ роҳ ёбад. акнун дар ин ҷо дар ҳолати дифоъ бисёр хуб тавонист ки истодагарӣ намояд. аммо ишораи довари марказ ба наморҳои сус карда шуда инҷо доварони кунҷиро ба назди худ мехунад ва баъд аз ин машварате ки доварон карданд ба чӣ хулоса меоянд инро мо хоҳем дид. бале бояд вохӯрӣ идома ёбад. албатта 1 дақиқа зиёдтар аст то анҷоми вақти асосӣ ва ин лаҳзаҳо метавонад барои ҳар ду аз паҳлавонон барои корашон кӯмак намояд. инҷо боз ҳам сарёсин ва мехост ки аз сари кит партофро анҷом бахшад ва дар чунин лаҳзаҳо аз ин шева аз ин ҳолат партоф намудан инҷо бисо кори мураккабу азбин аст, чунки бояд аз лиҳози ҷисмонӣ ва техникӣ бояд кори ҳар паҳлавон бисёр хуб бошад. акнун инҷо як пойзании бисёр саривақтӣ аз ҷониби паҳлавони мо буд. 25 сония то анҷоми вақти асосӣ ва ин албатта рафта рафта ҳам камтар мешавад ва паҳлавони мо бо 3 имтиёзи бадан 4 кунӯ пештафиро соҳиб гардидааст. довар ҳам гиред мегӯяд. инҷо расул ҳусейнзадам дигар намехоҳад ки наздик шавад ба ҳарим. бо ҳамин тартиб вақти асосиам ба анҷом мерасад ва намояндаи кишвари тоҷикистон муҳаммад салимов дар ин имтиёзгоҳӣ бо 3 имтиёзи бадан ғолибиятро ба даст меораду ба даври навбатӣ роҳ меёбад. рафта рафта вохӯрии Ёсин Бобокалонов ҳам албатта наздик мешавад ва рӯи оинаи нилгуни мову шумо мебинем ки он ҷо модараш бемория ва ҳамчунин падарашу бобояш албатта барои дастгирии Ёсин Бобокалонов ба ин толор ҳузур пайдо карданд. Representing Iraq, Hildar Hussein Johan.
Inside the referee representing Turkmenistan, Sabina Safarova. Grade 1, Grade 2, Asıl Bismadiyetten representing International Federation of Turkey, Korea. And Asıl Bismadiyetten representing Kyrgyzstan, Umutbek Petrokov. Grade 1, Asıl Bismadiyetten representing Uzbekistan. акнун таваҷҷӯҳ мекунем ба идомаи рақобатҳо он ҷое ки ду паҳлавони навбатӣ албатта баҳри роҳ пайдо кардан ба марҳилаи баъдӣ ба рақобат мепардозанд. инҷо намояндаи кишвари ӯзбекистон бо яктаки сафед аст, артём штурбабин, ва ҳарифи ӯ бошад бо яктаки сабз намояндаи кишвари қазоқистон аст. довари марказ бошад намояндаи кишвари тоҷикистон хисравшо шоев. марат нигматуллоев бо яктаки сабз намояндаи кишвари қазоқистон. албатта ҳунару малакаи артём штурбабинро мо ба хубӣ медонем ва дар рақобати қаблии худ дар аввалин партов ва дар лаҳзаҳои аввали нерӯсанҷӣ тавониста буд ки дар муқобили намояндаи кишвари малайзия ҳасан саид дастболо гардаду ва ин рақобат албатта ки роҳ пайдо кунад. акнун инҷо мебинем ки намояндаи кишвари қазоқистон Марат Нигматуллаев бисёр хубу саривақтӣ ин ҳолатро албатта истифода карду тавонист имтиёзи ҳалолро соҳиб шавад. аз ҳалоки беруна ӯ тавонист артём штурбабинро ғофилгир созад. инҷо ишора мекунад артём ки бояд доварон ин ҳолатро дубора дида бароянд. эътироз мекунад, инҷо ишора мекунад ки китфам расида буд, на ин ки пуштам. аммо довари марказ инҷо дасти ҳарифро боло бардошт. инҷо ҳалоки даруна будааст, на ин ки ҳалоки беруна. бисёр хубу саривақтӣ тавонист ки намояндаи кишвари қазоқистон аз ин имконият ба хубӣ истифода барад. хулосаи ниҳоии доваронро мо интизор мешавем. бо ҳамин тартиб бале он партофте ки аз ҷониби намояндаи кишвари қазоқистон иҷро шуд албатта имтиёзи ҳалол буд ва тавонист ки ин паҳлавони бо яктаки сабз ҳарифи бисёр қавии хешро аз садди роҳ сарнагун созад. албатта яке аз муддаиён маҳз дар ин вазн паҳлавони ӯзбекистонӣ артём штурбабин ба ҳисоб мерафт. Ilmi rakami do nomor bolon jeng nomor derajat final miladi nomor Cumhuriyet Tajikistan Bahodur Hanimov nomor kunci nomor derajat final miladi nomor Cumhuriyet Afghanistan Samad Ahmad Sulaiman nomor kunci nomor derajat final miladi nomor Cumhuriyet Tajikistan David Abganci nomor bolon jeng miladi rakami yang
Haidar Hussein Jawad, namanya Jumhuri Irak. Nomor kunci Ruhumo Kharsoko, namanya Jumhuri Islami Irak. Nomor kunci Recep Tayyip Ashir, namanya Jumhuri Turkmenistan. Milevon, astăzi dezbatea reprezentativ Russia, Sultan Pliyev. And astăzi dezbatea reprezentativ Syria, Mohammed Shahin. Milevon, astăzi dezbatea reprezentativ Islamic Republic of Iran. ҷуфти навбатӣ акнун вориди гилеми рақобатҳо мешаванд ва инҷо намояндаи кишвари федератсияи русия Султан Плиев ва намояндаи кишвари Сурия бошад Шаҳен Муҳаммад. Султан Плиев бо яктаки сафед аст ва ҳарифи ӯ бошад намояндаи кишвари Сурия бо яктаки сабз. Аз ин партофте ки Султан албатта анҷом дод мебинем ки каме дардро дар дасташ эҳсос мекунад. Дасти чапаш онҷо албатта ки баъд аз ба замин омадан каме ҳам бошад лад бардошт. акнун таваҷҷӯҳ мекунем инҷо Султан Плиев гиребони ҳарифро бисёр мустаҳкам медорад. инҷо дасти чапи худро мехоҳад ки албатта ба кор барад. инҷо сари остинро ҳам акнун пайдо сохт. танҳо бояд ки наздик шавад ва партофтеро анҷом бахшад. бале аз ҳалоки даруна инҷо наздик буд ки партоф намояд, аммо дар ҳолате ки ҳариф ҳолати дифоъ нагузошт ки намояндаи кишвари Русия ба ин кори худ албатта ки ба осонӣ мушарраф шавад. боз ҳам акнун аз ҳамон шаклу шева намояндаи кишвари Русия кор мегирад. инҷо ин маротиба боз ҳам сари зону нишастану партоф намудан. маълум аст ки такя ба як усули ҳамеша намекунад ва мубассаб ба ҳолат, мубассаб ба ҳамон вазъият метавонад ки аз усулҳои гуногун истифода намояд. акнун инҷо боз ҳам пайи партоф намудан дар талош буд паҳлавони бо яктаки сафед, аммо то кунун наметавонад ба мақсади ниҳоии худ албатта ки бирасад. албатта камфаъолии Шаҳен Муҳаммад ҳам инҷо назаррас аст ва довар ҳам ин чизро ба инобат гирифта аввалин огаҳиро ба ӯ нишон дод. нисбат ба ҳарифи суриягии хеш Султан албатта ки ҳунару малакааш хубтар аст, аммо дар ҳолате ки партофтеро мехоҳад анҷом бахшад то инҷои кор муваффақ нашуд, аммо ин маротиба тавонист ки аввалин имтиёзи бадани хешро соҳиб шавад.
баъд аз он ҳама партофсое ки он ҳама фишорҳо он ҳама амалкардое ки дошт билохира тавонист барояш самаровар гардад. акнун ҳарифам инҷо даст ба кор мешавад, аммо дар ҳолати амали барқосо ё худ аксул амал тавонист ки намояндаи кишвари Русия имтиёзи ҳалолро ба даст биёрад. ва воқеан ҳам кораш бисёр хуб буд. Аз ин вазъияте ки ба амал омад тавонист бисёр саривақтӣ ва ба соди хешонро анҷом диҳад. Ба ҳамин тартиб намояндаи кишвари Федератсияи Русия Султан Пилияев ба даври навбатӣ роҳашро озод менамояд. бале, ин ҳам дастфишорӣ, ин ҳам самимият, ин ҳам дӯстӣ, иттифоқии паҳлавонон аст ва эҳтиром ба ҳамдигар. Ин арзишҳое аст ки албатта дар риштаи куштингирӣ низ бисёр дар алоҳидагӣ бояд бошад ва ин чиз ҳам дар ҳамин нерӯсанҷӣ баъд аз анҷоми вохӯрӣ ҳам ба мушоҳида расид. رقابت‌های دوره‌ای مقدماتی وزن تا 57 کیلوگرم میانی بانوان بعد از چند لحظه آغاز می‌گردد. Central referee international category representative Islamic Republic of Iran, Mohsin Bakhsholi. Side referee representative Turkmenistan, Dinana Rosukumova. And side referee representative Afghanistan, Mansour Bigzada. In Unit 1, Central referee representative Tajikistan, Rahmonali Sharipov. Side referee representative Egypt, Riham Mohammed Mustafa. And side referee representative Afghanistan, Seyfullah Limat. Belitro Aslet Ismailiyat'ta representative International Kushtigiri Federation, Lambok Kamsitse. And Aslet Ismailiyat'ta representative China's Taipei, Yi Yuan. Unit 1, Aslet Ismailiyat'ta representative Islamic Republic of Iran, Hamid Chandobeshi. And Aslet Ismailiyat'ta representative Turkmenistan, Serdar Bobamuradov. акнун таваҷҷӯҳ мекунем ба идомаи рақобатҳои вазни то 65 килограмм. инҷо даври сеюми нерӯсанҷиҳо аст ки баъди чанд лаҳза оғоз хоҳад гардид. намояндаи кишвари ҷумҳурии исломии Эрон бо яктаки сафед аст ва намояндаи ҷумҳурии Туркменистон бошад бо яктаки сабз. довари марказ бошад намояндаи кишвари Тоҷикистон Раҳмоналӣ Шарипов аст. ҳамид чадорнишин бо яктаки сафед ва Сердар Бабамурадов бо яктаки сабз аст. акнун дар ин нерӯсанҷӣ ҳарду паҳлавонам то кунун ҳунару малакаашон қобили таҳсин буд ва аз лиҳози ҷисмонӣ ва умуман техникӣ корашон то ин ҷои нерӯсанҷиҳо албатта қобили таҳсин буд. аммо дар ин нерӯсанҷӣ кадом аз ин паҳлавонон метавонанд ки ғолибиятро ба даст биёранд, инро танҳо вақт нишон хоҳад дод. дар аввалин партофти худ ҳамакнун намояндаи кишвари ҷумҳурии исломии Эрон тавонист имтиёзи баданро соҳиб гардад. албатта дар ибтидо довари марказ пеш аз ин имтиёзе ки ӯ ба даст овард огаҳиро нишон дода буд бо сабаби
албатта ки ғайри қоида амал кардан. акнун боз аз ин партофте ки ӯ анҷом медиҳад имтиёзи навбатӣ баданро низ соҳиб мегардад. аммо ҳарифам ҳар лаҳза метавонад ки ин имтиёзҳоро ҷуброн созад ва дар талош аст ва мебинем ки бештар ба фишор мегузарад. Сариостин ва камарбандро онҷо албатта лаҳзае пайдо карда буд. боз ҳам дубора мехоҳад аз ҳамон мавқеият истифода барад. аммо то ин ҷои кор ба ин хоҳишу майли ӯ даст намеёбад. инҷо акнун лаҳзае ки намояндаи кишвари Туркменистон бо сари зону нишаст ва мехост ки партофро анҷом бахшад. онҷо каме суръат, албатта техникаи баландиу нарасид то ин ки ҳамон усули хешро дар амал пиёда созад. ва дар ҳолати дифоъ дидем ки паҳлавони бояктаки сабз ҳамид чадорнишин аз он вазъият худро раҳо бахшад. боз ҳам Сариосин ва камарбандро инҷо намояндаи кишвари Туркменистон пайдо месозад ва мебинем ки аз ҳалоки даруна мехоҳад ки партофтеро анҷом бахшад. аммо то ин ҷои кор ҳеҷ имтиёзеро ӯ соҳиб намешавад ва бо сабабе ки ҳамид чадорнишин дар ин лаҳзаҳо албатта камфаъолтар аст, довари марказ маҷбур шуд ки аввалин танбеҳро ба ӯ нишон диҳад. дар идома бояд ки ин ду имтиёзи баданеро ки ҳамид чадорнишин ба даст овардааст, инро бояд ҳифз кунад. дар сурати чунин гӯштин гирифтан метавонад ки албатта ин пешсафиро аз даст диҳад, чунки дар ин лаҳзаҳо мебинем ки ӯ ақибнишиниро ихтиёр мекунад ва дигар гӯштин ҳам намегирад ва танҳо рақиб аст ки ба фишор мегузарад пайи пайдо кардани мавқеият ва пайи партофтҳои пайи дар ҳам камари ҳиммат мебандад. ҳамид чадорнишин дар аввалин рақобати худ тавониста буд ки Фаиқ Муҳаммад намояндаи кишвари Покистонро аз садди роҳ берун созад. аз ибтидои кор намояндаи кишвари Туркменистон аз ҳамин шева кор мегирад ва бо як усул аст ки ҳамеша мехоҳад ки амалеро анҷом бахшад. инҷо камарбанди ҳамдигарро паҳлавонон бисёр хубу мустаҳкам доштанд ва инҷо наздик буд ки намояндаи кишвари Туркменистон Саирдар Бабамурадов аз ин имконияти ба амол омада ҳадди ақал аввалин имтиёзи бадани хешро соҳиб шавад. аммо дар ҳолати дифоъ то ин ҷои кор албатта ки кори намояндаи кишвари ҷумҳурии исломии Эрон хуб аст. акнун инҷо дар мавқеияти басо мураккаб қарор мегирад ва наздик буд ин маротиба ки Сердар Бабамурадов аз ин имконияти ба амал омада имтиёзи худро ба даст биёрад. аммо на, барои ӯ чизе намерасад ва маълум аст ки кори ӯ то ин ҷо ба он шакле нест ки худи ӯ мехоҳад.
ҳарчанд нисбати ҳариф дар ин лаҳзаҳо пешсафтар аст ба фишор мегузарад, фаъолтар аст, аммо имтиёз нест. акнун дар ин аксуамале ки ҳамид анҷом бахшид, тавонист ки имтиёзи навбатӣ ба данги хешро ба даст биёрад. инҷо акнун таваккал ҳам кунад мешавад. Дигар 11 сонияе ки то анҷоми вақти асосӣ мондааст, наметавонад вақти зиёди хешро албатта ки ба харҷ диҳад. бо ҳамин тартиб ҳамид чадорнишин дар ин нерӯсанҷӣ дастболо мегардад ва ба даври навбатӣ роҳ пайдо мекунад. Lagi-lagi rangkami yang wazni to 65 kg. Dari Bukhari Kualibiatron Sibi namun dari Jumhuri Islami Iran Hamid Chador Nishin pada sawarda. England won. Central referee international category representing Tajikistan, Samandani Ahmadi. Side referee international category representing Islamic Republic of Iran, Rohumo Parsopo. And side referee international category representing Iraq, Heyyan Hussein. Gülay Fan, Aslet Ismailiyat'ta reprezentatif Azerbaycan, Elvin Yadirov. And Aslet Ismailiyat'ta reprezentatif Afganistan, Rahimullah Najmi. акнун таваҷҷӯҳ мекунем ба идомаи рақобати ҷуфте ки ҳоло рӯи гилеми рақобатҳо ва албатта ки рақобатро низ оғоз карданд. инҷо бо яктаки сафед Элвин Кадиров намояндаи кишвари Озарбойҷон аст ва ҳарифи бошад бо яктаки сабз намояндаи кишвари Афғонистон Наҷми Раҳимуллаҳ. ва инҷо дар як аксулъамал тавонист ки бисёр бо маврид истифода намояд намояндаи кишвари Афғонистон. инҷо намояндаи кишвари Озарбойҷонро бисёр ғофилгир сохт ва аз ин вазъияте ки ба амал омад тавонист бо як пойзани саривақтӣ намояндаи кишвари Афғонистон Наҷми Раҳимуллаҳ ғолибиятро ба даст биёрад. воқеан ҳам дар сонияҳои аввал инҷо бисёр барои паҳлавони озарбойҷонӣ ҳам ин чиз нобаҳангом буд, аммо албатта ки кори хуби намояндаи кишвари Афғонистонро мо дар ин лаҳза албатта мушоҳида кардем.
گیلمی رقمی یک تیوری بیدن وزنی تو 65 کیلوگرم نماینده جمهوری تاجیکستان یوسین بوبوکالونov نماینده فدراسیون بین‌المللی کشتیگیری مصطفی عبدالفیض Infinite One, Central Referee, Representative Afghanistan, Sudipolo Nimat, Side Referee, Representative Islamic Republic of Iran, Ruhulo Prasapo, and Side Referee, Representative Iraq, Hidar Hussein Jawad. Bagini Rakami Gyan Vasni to 65 kilogram दावत का निशान नमायंदे जमहूरी ताजिकिस्तान योसिन बोबोकालोव और नमायंदे फेडरेशन बैन-अल-मिलली कुश्तीगीरी मुस्तफी अब्दुलफैज England to this contest winner representing Italy, Doranda Gaulitis. وزنی تو 65 کیلوگرم عقب‌های دولت جمهوری اسلامی دعوت کرده می‌شود. نماینده جمهوری تاجیکستان یوسین بوبوکالونov و نماینده فدراسیون بین‌المللی کشتیگیری مصطفی عبدالفیض با گیلمی رقمی دو وزنی تو 57 کیلوگرم دعوت کرده می‌شود. نماینده جمهوری مولدووا زوریا فیرا و نماینده جمهوری ویتنام نگوین سی. England to in white Australia 57 kilos represented Moldova Zuriya Vera was represented Vietnam Si Nguyen. England to Central Referee International category representing Tajikistan, Bahadur Halimov. Side Referee International category representing Kyrgyzstan, Ilyich Zhukanov. And Side Referee International category representing Uzbekistan, Sirujin Choriyov. акнун марҳилаи бисёр ҳассос он ҷое ки мо интизор будем ва ду паҳлавони тоҷикистонӣ вориди гилеми рақобатҳо мешаванд. намояндаи федератсияи байналмилалии гӯштингирӣ бо яктаки сабз мустафои абдулфайз. албатта мо аз ин чеҳраам дар рақобатҳои аввал аз ҳунару малакааш воқиф шудем ва бо яктаки сафед бошад Ёсин Бобокалонов ки бо парчами ҷумҳурии Тоҷикистон вориди рақобат мешавад. албатта эҳтиром, самимият ва дӯстии иттифоқӣ инам дастфишорӣ буд ва акнун
инҷо рақобат ҳам оғоз мешавад. ин паҳлавонон аз ҳамдигар шинохти хуб ҳам доранд ва мо ҳам дар гузашта ишора карда будем ки ин паҳлавонон дар муқобили ҳамдигар низ чандин маротиба қарор гирифта буданд. макнун дар ин нерӯсанҷӣ кадоме аз ин куштингирон ғолибиятро соҳиб мешаванд, инро танҳо вақт нишон хоҳад дод. албатта аз лиҳози таҷрибаҳои байналмилалие ки Ёсин Бобокалонов дорад, метавонад дар чунин рақобатҳо барояш мусоидтар бошад. аммо Мусафой Абдулфайз низ дар мусобиқаҳои дохилӣ ҳунару малакааш хуб аст ва инҷо каме амали нодуруст ва узр ҳам мепурсад. инҷо баҳри пайдо кардани мавқеият ҳар ду паҳлавон дар талош ҳастанд. албатта бисёр бо сарости маҳолӣ мехоҳанд ки мавқеияти беҳтареро ба даст биёранд. марҳилаи чорякниҳоӣ нерӯсанҷиҳо аст ва акнун ин марҳилае аст ки барои паҳлавонон бисёр таъдилсоз аст. дар сурати пирӯзӣ метавонанд онҳо ба марҳилаи нимниҳоӣ роҳхати хешро ба даст биёранд. то ин ҷои кор мебинем ҳар ду албатта дар талош ҳастанд. албатта бартарии якеро мо ин ҷо наметавонем дар алоҳидагӣ тавсиф кунем. То ин ҷои кор ҳар ду он куштине ки доранд онро нишон дода наметавонанд. ин ҳам албатта сабаб дорад аз лиҳози қувваву матонате ки паҳлавонон доранд, албатта ба ҳам шабеҳият доранд ва он услубе ки паҳлавонон албатта ба худ доранд, ин чиз низ бисёр наздик ба ҳам аст. аз ин лиҳоз шинохт ҳамоҳангӣ дар бештари ҳолатҳо ба ин гуна вазъиятҳо меорад. аз якдигар бисёр ҳарос доранд ва албатта ки ба қавле дигар намехоҳанд ки ба ягон иштибоҳ роҳ диҳанд. танҳо ҳар ду интизори он ҳастанд ки ягон ҳолате мусоид ба миён ояду аз ҳамон истифода кунанд. инҷо Ёсин мавқеияти беҳтареро ба даст овардааст ва акнун дар ин ҷои кор ва ҳатто ҳолати аксуламал низ шуданаш аз эҳтимол дур набуд ва метавонист Мустафои Абдулфайз дар он вазъияте ки қарор гирифт як зидди ҳамларо низ анҷом бахшад. сари остин ва сари гиребонро Мустафои Абдулфайз пайдо сохтааст, аммо инҷо наздик буд. дар як чархише ки Ёсин Бобокалонов дошт онҷо албатта ки барояш хавфу хатари бештареро метавонист ба миён орад. Ёсин Бобокалонов ин паҳлавон албатта дастпарвари клуби Парвез Собиров аст. зери роҳнамоии Фарух Собиров албатта машқу тамринҳои хешро давом мебахшад. албатта дар ибтидо худи падараш то замони наврасӣ ӯро албатта машқу тамрин медод, аммо таи солҳои охир ӯ зери таълиму машқҳои
Фарух Собиров ва дар ҳамроҳии бародари худ дар як толор албатта ки машқу тамрин мекунад. Мустафои Абдулфайз бошад бо ҳамроҳии Хисравшоҳ Шоев албатта машқу тамрини худро идома медиҳад ва ин паҳлавон ояндааш агар бо ҳамин шева, бо ҳамин сабке ки дорад, бо ҳамин равишу бо ҳамин пешрафте ки дорад, агар идома ёбаду ягон мушкилии ҷиддӣ надошта бошад ва дар идома ягон иллати ҷисмонӣ ё ки ягон ҷароҳат нагирад, метавонад ки дар мусобиқаҳои байналмилалӣ низ ному шарафи кишвари моро мисли Ёсин Бобокалонов дар ин вазн албатта ки ва таври шоиставу арзанда муаррифӣ созад. дар аввалин рақобати худ тавониста буд ки Мустафои Абдулфайз Аброр Ҷабборовро аз садди роҳ берун созад ва баъдан дар рақобати навбатии худ намояндаи кишвари Британияи Кабир Савас Каракидидисро аз садди роҳ берун сохт ва ба ин марҳила роҳ ёфт. Ёсин Бобокалонов бошад дар аввалин рақобати худ тавониста буд намояндаи кишвари Миср Фазӣ Абдуллаҳра аз идомаи нерӯсанҷиҳо бенасиб созад ва дар даври дуввум тавониста буд ки намояндаи Федератсияи байналмилалии куштингирӣ Гилес Ҷошуаро, аниқтараш намояндаи Британияи Кабир Ҷошуа Гилесро дучори нокомӣ созад ва ба ин марҳила роҳ ёбад. акнун ин қувозноӣ барои ҳарду паҳлавон бисёр мушкил хоҳад буд ва то ин ҷо ҳардуро довари марказ як маротибагӣ бо огоҳӣ муҷозот сохтааст. аммо дар ҳисоби онҳо ягон имтиёзе то кунун вуҷуд надорад. чӣ тавре ки қаблан низ ишора карда будем, албатта ҳунару малакаи ҳарду аз ин паҳлавонон бисёр хуб аст. акнун ин ҷо довари марказ бошад ба Мустафои Абдулфайз танбеҳ нишон медиҳад. акнун дар ин вазъияте ки ба амал меояд имконият аст барои ҳарду паҳлавон, махсусан барои Мустафои Абдулфайз ки мавқеият беҳтар аст, аммо то кунун наметавонад ҳеҷ партоферо анҷом бахшад. дар ҳолати аксуламал ҳам гӯем хато намекунем. Ёсин Бобокалонов тавонист ки аввалин имтиёзи бадани хешро дар лаҳзаҳои охири вақти асосӣ ба даст биёрад. воқеан ҳам он ҷо албатта партоф буд, аммо имтиёзро танҳо худи новароне ки пушти наворҳои сус карда шуданд онҳо бароварда метавонанд. имтиёзе набуд, аммо бо сабабе ки вақти асосӣ анҷом меёбад. акнун инҷо мо ба ҳамин тартиб аз он сабабе ки дар идомаи рақобат дар вақти асосӣ Мустафои Абдулфайз бо танбеҳ муҷозот шуд, ҳамин чиз Ёсин Бобокалоновро дар ин нерӯсанҷӣ дастболо кард. бале, эҳтиром, самимият, дӯстӣ, иттифоқӣ ва албатта муҳимтар аз ҳама дар варзиш маҳз ҳамин аст ва ин чизҳое ҳастанд ки арзишҳои ин варзиши миллии мо низ ба ҳисоб меравад.
Dylan Van, central referee. Referee international category representing Islamic Republic of Iran, Ruhullah Al-Safur. Side referee international category representing Azerbaijan, Khaldun Aliyev. And side referee international category representing Turkmenistan, Zadina Safarova. بنبي رقمي يعني بخوري دولي شهر يقلبولي وزنه 65 كيلوغرام ويقتفي صحيح акнун таваҷҷӯҳ мекунем ба рақобати навбати вазни то 65 килограмм. инҷо намояндаи кишвари юнон аст бо яктаки сафед ва бо яктаки сабз бошад намояндаи кишвари тоҷикистон. албатта ки акнун дастфишорӣ эҳтиром ба ҳамдигар нерӯсанҷия низ оғоз мешавад. караказиди ва савас намояндаи кишвари юнон бо яктаки сафед ва салимов муҳаммад яъне таж муҳаммад салимов бо яктаки сабз аст намояндаи кишвари тоҷикистон. ҳунару малакаи савасро мо дар ибтидои кор дар рақобатҳои пештара дида ва мушоҳида карда будем ки ду ҳарифе ки дошт онҳоро бисёр ба осонӣ тавониста буд ки аз садди роҳи хеш берун созад ва аз лиҳози техникӣ ва физикӣ бисёр сайқал ёфта аст ин паҳлавон. аммо ин маротиба дар муқобили паҳлавони мо қарор гирифтааст ва акнун таваҷҷӯҳ мекунем ки намояндаи кишвари мо муҳаммад салимов ин маротиба дар муқобили ин ҳарифи бисёр сарсахти худ то куҷо метавонад истодагарӣ намояд. дар аввалин вохӯрии худ тавониста буд ки савас намояндаи кишвари ҳиндустон рейван муҳаммадро аз идомаи нерӯсанҷиҳо бенасиб созад ва дар рақобати навбатӣ хеш бошад. тавониста буд он ҷо намояндаи кишвари ин ки аниқтараш намояндаи федератсияи байналмилалии ҷудо расул ҳусейнзадеро аз садди роҳ дур созад. инҷо як ҳалуки берунае буд ки савас каракадидис албатта анҷом дод, аммо хушбахтона он ҷо паҳлавони мо тавонист ки дар ҳолати дифоъ кори худро ба хубӣ идома диҳад ва аз он ҳолат берун барояд. бо сабаби нодуруст доштан инҷо довари марказ ба савас аввалин огаҳиро нишон медиҳад. акнун ҳарду инҷо ба сари остини ҳамдигар таваҷҷӯҳ мекунанд. то ин ҷои кор ягоне аз ин паҳлавонон муваффақ намешаванд ки ягон имтиёзеро ба даст биёранд. дубора акнун баъди пайдо кардани мавқеияти беҳтар паҳлавонон ба ҳам наздик мешаванд. инҷо сари гиребонро акнун савас медорад. инҷо муҳаммад салимов ҳам намемонад ки ҳариф ба осонӣ аз шеваву услубе ки дорад мехоҳад иҷро кунад онро ба осонӣ барои ӯ гузорад. сари гиребон
با موقعیتی خوب پیدا کرده بود، اما میخواست از سر کیت پرتاف نماید که این اصول رو هم در رقابت‌های قبلی محمد ما مشاهده کرده بودیم، اما تا کجا از این اصول خود میتواند موفق شود اونو در ادامه خواهیم دید. تا اینجای کار از آن شیوه خود یگان مراتبه نتوانسته است که موفق گردد، اما در ادامه شاید که برایش این چیز ثمرآور باشد. برای پرتاف نمودن از سر کتف آنجا باید که البته خود پهلوان از نظر جسمانی و تکنیکی باید که صیقل یافته باشد و هنر و ملکش بسیار نسبت به حریف خوبتر و بهتر و سازگارتر باشد که امکانیت برایش خوبتر پیدا شود. اکنون از حلوک بیرونه این مراتبه با یک تکنیکای بلند توانست که محمد سلیموف پرتاف اجرا نماید و امتیاز بدن را صاحب شود. واقعا هم حریف انتظاری نداشت از این حالت، اما محمد اثبات ساخت که میتواند در مقابل این حریفی سرسخت خود امتیاز را به دست بیارد. البته وقت است، بیشتر از 1 دقیقه تا انجام وقت اساسی و این لحظه هایی هستند که میتواند برای هر دو از این پهلوان مفیدتر و به منفیت باشد. سر آستین و کمربند رو اینجا محمد پیدا می‌سازد. اکنون اینجا سر زانو نشستند و میخواست که از سر کیت پرتاف انجام بخشد محمد سلیموف، اما آنجا کمی همون موقعیتی که داشت، البته دو عامل بود که به این چیز موفق نشد. یکی مسافه دورتر بود و دیگری که تکنیکای پرتاف نمودن همین حالت برایش پسندگی نکرد. باز هم از همان شیوه اسلوب، اما این پرتافتا تا کنون برایش امتیاز را به بار نمیارند. اون یک امتیازی که صاحب شد محمد سلیموف، اون هم از حلوک بیرونه بود. کمتر از 10 ثانیه وقت باقی مانده است و باید که محمد همین یک امتیاز بدن را حفظ سازد. در صورت حفظ این امتیاز میتواند همین یک امتیاز بدن او را به دور نیم نهایی راهش را هموار کند. با همین ترتیب محمد سلیموف در این نیروسنجی با یک امتیاز بدن دست بالا میگردد و بعد دور نیم نهایی راهش را هموار میکند. اولین دومین نماینده کشور ما همکنون به دور نیم نهایی راه پیدا میکند. Il diletto Mrs. Golda's winner, Yulia Kazarina, representing for Russia.
Örgütlü rakamli yan, Havay Boroydi'nin Mamadi Cumhuriyeti Tacikistan, Kisrav Shoyev. Havay Kunci Mamadi Cumhuriyeti Misr, Riham Muhammed. Havay Kunci Mamadi Cumhuriyeti дӯстони азиз, ҳаводорони телевизиони варзиш, идомаи нерӯсанҷиҳоро сорбон амонлозода барои шумо шарҳу тавзеҳ хоҳад дод. То ин лаҳза будам ман Мирзо Зозода ғолиб шуд. Пайгир бошед, қуввозмоиҳои боз ҳам ҷолибро бо ҳам тамошо хоҳем кард. Бохуи Давид Чаҳодар Ниҳои вазни то 65 килограмм. Örgütlü rakamli yan, Oyaktaki Safed. Namoyanda Cumhuriyeti Qozog'iston, Murat Nigmatobayev. Oyaktaki Safed, namoyanda Rossiya Sultan Piyev. боз ҳам дуруд мегӯем ба шумо дӯстдорон ва роғибони гӯштингирӣ. гузориши мустақими мо идома меёбад ва инҷо сабқатҳои варзишгарони вазнашон то 65 килограмм аст ки даври дуюм бо ҳам қуввозмоӣ карда истоданд. намояндаи кишвари Қозоқистон Марат Нигматуллаев бо рақибаш аз Федератсияи Русия Султан Плиев кӯшишҳои ин ду чеҳра барои роҳ ёфтан ба даври нимниҳоӣ аст ва ҳарду кӯшиш доранд ки роҳ ёбанд ба даври баъдӣ ва қадам ба қадам барои ба финал рафтан кӯшиш карда истоданд. чун мушоҳида мекунем ҳарду аз лаҳзаҳои аввал барои ба даст овардани имтиёзҳо ҳаракат карда истоданд ва кӯшишҳо бисёр ҳам хуб ҷараён дорад. рақобати ин ҷуфтро довари дараҷаи байналмилалӣ аз Тоҷикистон Хусрав Шоев ҳакамӣ карда истодааст. намояндаи кишвари Қозоқистон Марат Нигматуллоев ки бо яктаки сафед ворди майдони рақобат гардид. даври аввал озод буд. даври дуюм намояндаи ва чӣ ҳаракати оли Плиев Султан коре кард ки дигар мо имконияти муаррифӣ кардани Марат Нигматуллоевро дар рақобатҳои анҷом додааш пайдо накунем. бисёр ҳам партофти олӣ, бисёр ҳам ҳаракати ҷолиб аз ҷониби Султан Плиев. ҳамин тавр варзишгари Федератсияи Русия роҳ меёбад ба марҳилаи нимниҳоӣ вазни то 65 килограмм. Örgütlü rakamli yan, David Чаҳодар Ниҳои ин рақобат, Oyaktaki namoyanda Rossiya Sultan Piyev. Султан Плиев бисёр ҳам ҳаракати ҷолиберо анҷом дод ки мо дар наворҳои такрорӣ мебинем. кӯшиши анҷом додаи Плиевро сари зону нишаста барои усул иҷро кардан ҳаракат кард ва ҳаракати анҷом додааш имтиёзи комили ҳалол баҳо гузорӣ шуд. фарқияти дуюмин чемпионати ҷаҳон аз аввалин қаҳрамони ҷаҳон дар он аст ки шумораи кишварҳое ки варзишгаронашон иштирок меварзанд дар ин қаҳрамонии ҷаҳон зиёдтар гардид. дар қаҳрамонии аввали ҷаҳон ки 63 кишвар варзишгарон иштирок доштанд, дар 2026 дар дуюмин қаҳрамонии ҷаҳон бошад намояндагони 70 кишвари ҷаҳон иштирок доранд. ҷуфти навбатӣ ба майдон даъват мешаванд. намояндаи кишвари ҷумҳурии исломии Эрон бо яктаки сафед ва рақибаш бошад аз Афғонистон бо
یک تکی سبز وارد میدان شدند. رقابت این جفت رو داور درجه بین المللی از تاجیکستان رحمان علی شریپوف حکمی دارد. ورزشکار کشور ایران حمید چادرنشین با نجمی رحیم الله کوشش کرده ایستند که با دور نیم نهایی رو خواهد گیرند. حرکت ها از هر دو جانب بسیار هم خوب است. هم نجمی رحیم الله و هم حمید چادرنشین بسیار هم خوب حرکت کرده ایستند. برای کم فعال بودند و حمید آگاهی نشان داده شد و باز هم کوشش های ادامه می‌یابد. برای اصول اجرا کردن پیش از همه باید موقعیت خوبی را پیدا کرد. از این رو حمید چادرنشین از گریبانی یک تکی رقیب داشته برای عملی کردن هدفی در پیش گذاشته، یعنی اصول اجرا کردن و امتیاز گرفتن تلاش ورزید. و باز هم کوشش های ادامه می‌یابد. تا انجام وقت حالا فرصت زیاد است. هر دو امکانیت دارند که کسب امتیاز داشته باشند. با چیپ ارتافتی عالی یک حرکت زیبایی را از جانب نجمی رحیم الله مشاهده کردیم. واقعا هم پرتافتی جالب بود. حرکت در وقت لازمه عملی شد و نجمی رحیم الله توانست که با امتیاز کامل حلال المپیاد را به دست بیارد و به مرحله نیم نهایی راه یابد. توجه میکنیم به نوارهای تکراری که چگونه حرکت عالی بود. به طور ارزنده حلوکی درونه را اجرا کرد که این حرکت را در جودو اوچیماتا هم نام برند. In Grip 1, in Grip 2, this is representing Chinese Taipei, Yuan Yi, Rene Rakami Do, Rene Volleyball Nasimina Monday Taipei, Yuan Yi.
England 1. England 2, center referee, representing Tajikistan, Nazarullah Abdurrahmanov. Side referee, representing Kyrgyzstan, Ilizbek Dukhanov. And side referee, representative Afghanistan, Mansour Ibzada. England to weight under 57 kilos after his white lacta. Represented Italy, Danuta Gaia. And athlete is getting the attack representing Islamic Republic of Iran, Jalaluddin Sitovic.
Giovanni, Miranda Finito, Danilo Fuori Mega Simina Monte Giovanni Smoky Peron, Santovic, Giovanni. Into central referee. Referee television category representing Tajikistan, Alibek Dikshozova. Side referee representing Japan, Mariama Kayoko. And side referee representing Islamic Republic of Iran, Amir Abbas Najkash. وخلينا للشهود النبوي وزن التوقع وحفظ الأكرام. أشتي أكبر. Into Aslet Viswajaka, representing India, Soma, and Aslet Visgarinyaka, representing Germany, Raja. Nargilini Rakami to Naviashat Mahuri Rakovato Danimokuri, Oliver Sinamani Jumuri Omo Daja. This is contest winner representing Germany, Daja. Vaznito Pano Hafula Grami Rakovato, Miami Bono, Navilina. Namade Jumuri Vietnam, Nancy. ونمضي في بين الذي يشتغل شابومي فاطمة رقبتي بعدي نمضي جمهورية أوزبكستان أيولينان إنوما أوتي كويما نمضي جمهورية أوزبكستان ونمضي جمهورية مردمي تشين لين Dealing to central referee, representing Russia, Murad Kurbanov, and side referee representing Tajikistan, Bahodur Halimov, and side referee representing Georgia, David Abgayev. Into Aslet in the 57 kilos, Aslet Viswajaka, Hiloma Otiboyeva from Uzbekistan, and Aslet Visgarinyaka, Lin from
China.
Линова Муртикбоева. Diritto Aslen 57 kilos belirli reprezentatif Kyrgyzstan Zahnar Zholtosheva, reprezentatif Mongolia Nungtuya Elfata. Terbiye kami do hayati do waron do bolo ini namanya Jumhuri Islami Iran Amir Abbas Lanshkash. Dobri kunci namanya Jumhuri Tajikistan Nasrullah Abdurrahman. Dobri kunci namanya Jumhuri Afghanistan Saman Ahmadi Sulaiman. Crypto Aslan despite Yakat represented Kyrgyzstan Zahnar Zholtosheva. And Aslan Isbrin Yakat represented Mongolia Nungtuya Elfata.
نومنتويا انخماكا وزن 2.7 كيلوغرام inviting to representative Russia, Yulia Kazarina, representative Korea, Jo In. وزن 2.5 كيلوغرام يولينوفو وذلك من الدولة وكان من شباب كازارينا يوليا نموذج السياسية ونموذج جمهوري كوريا جو إين Diretto esistente representative Russia, Yulia Kazarina. E la famiglia daremo con la federazione, la federazione Russia, Yulia Kazarina. الذي ركنته دولة كفر الشباب وتشجيع نموذج جمهورية كردستان نوي قهرماني جهان من الشيء
O nombre de Jumhuri Kazakistan, Gulgona Alimbekova. Boyundaki Safed, namanya Jumhuri Kazakistan, Shohida Kalandana. Boyundaki Saf, namanya Jumhuri Kazakistan, Gulgona Alimbekova.
Bokuri, Olivia Nasimi, Namanande Tajikistan, Shohida Khalakadova. In this course, winner representing Tajikistan, Shohida Khalakadova. In game number 2, center referee. Referee international category from Russia, Murat Urban. Side referee. Referee international category from Tajikistan, Bahadur Hanimov. And side referee international category from Afghanistan, Samar Ahmad Sulaiman.
of this contest be ready. Dalia from Germany and Nguyen from Vietnam. The winner will be from Chinese Taipei. Dari Populi Olivier Nasiri Namayangai Taipei Chini Huan Yi. Dan kileni nirakan itu Dawari Boloy Gilen Namayatay Jumuri Tojikistan Abdurrahman Nazrullah Dawari Kunji Namayatay Jopon Kayoko Mariama Dawari Kunji Namayatay Jumhuri Kyrgyzstan Daikanov Ilishbek Wiswajata, representing Germany, Dalia. Wiswajata, representing Vietnam, Nguyen Thi.
The winner from Germany, Daria. غلبت نسرین نماینده جمهوری آلمان داریا. رقمتونی داوری شهوریتی هوی وزنی تو 57 کیلوگرم نقلیه رقم دو آغاز می‌گردند. درگیر رقم دو دوباره بالای گیرند. نماینده جمهوری اسلامی ایران امیر عباس رنجتش. دوباره کنجی نماینده جمهوری ترکمنستان دینارا روزیکووا. و دوباره کنجی نماینده جمهوری گرجستان داوید افغانیزه. وزنی تو 57 کیلوگرم میانی بالغان و دیگر دعوت کرده می شود گیلولا اوتیفویوا و ورزشکار باید سبز نماینده جمهوری مغولستان این خبرها نومیدویا. Boyataki Safed Gilova Otipoiva, namaste Jumhuri Uzbekistan. Boyataki Sams, namaste Jumhuri Mogolistan, Nomintuya Ikhbata. Bapak Anuti, Rajesh Karoni Vasashon Tohatul Hanshkala Grata Samida Mishamati, Ba'da Chandra Zahra Kuwatoy Shonakili Vinakadiyan, Vatu, Ogos Megardan. Zefurubi Aila Kuwatoy Darmasi Tohatul Hanshkala Gram, Vile Vinakadiyan, Vazefurui Big Lokomoto, Vile Vinakadiyan, Vasi Tohatul Hanshkala Gram.
Dahulu Jumhuri Mimuri Rahmatul Darwas itu Pandu Makilagram dari Bukun Polida Desi sama di Jumhuri Uzbekistan Hingoma Otukoiba. Ini akan dulu nama kata Musyawari. Nama dia Federasi Asia Yulia Kazarina. Nama dia Jumhuri Uzbekistan Shohida Kalandarova. Kini kami itu Bohumi Afani Nawi Mukadamoti Masjid Abdul Hashkilagram bagi mendapatkan Musyawari. Namun di Jumhuri Uzbekistan Muhammad Sharif Nazmi oleh Jumhuri India Karina Mario. NY Jodhina Khan Masjid under 78 kilos representing Tajikistan Muhammad Sharif Nazmi representing Hungary Mario Karina. Dan ini kami yang asababi Radbar Dostani namanya Jumhuri Romania Mario Kaya darah komite awal Oligarki namanya Jumhuri Uzbekistan Muhammad Sharif Nazmi atau Musyawari. Representing Russia, Hamzat Akhmarov, was representing Pakistan, Usman Zahid.
дигар бора салом арз менамоем ба шумо дӯстдорон ва роғибони гӯштингирӣ. гузориши мустақими мо идома меёбад аз ҷараёни рақобатҳои рӯзи аввали чемпионати ҷаҳон оид ба гӯштингирӣ аз қасри теннис ва маҷмӯаи варзиши обии шаҳри душанбе, ҷое ки сабқатҳо дар вазни то 78 килограмм миёни мардон идома дорад. намояндаи федератсияи русия ҳамзат аҳмаров бо намояндаи кишвари покистон заҳид усман барои ба даври дигар роҳ ёфтанд. миёни ҳам қувозмоиро оғоз карданд. рақобати ин ҷуфтро довари дараҷаи байналмилалӣ аз тоҷикистон хусравшо шоев ҳакамӣ дорад ва бояд қайд намоем ки ғолиби ин ҷуфтро дар марҳилаи 4-1 ниҳоӣ аниқтараш намояндаи кишвари лубнон леди ёшидо интизор аст. то ҳол муваффақ нашуданд ҳар ду барои ба даст овардани имтиёз ва ҳаракатҳо бисёр ҳам бо суръати баланд ҷараён дорад. як пойзанӣ бисёр ҳам ба мавриду ҷолиб аз ҷониби ҳамзат аҳмаров ки тавонист рақибро душона ба замин оварда пирӯзиро дар сонияҳои аввали қувозмоӣ ба даст биёрад. бисёр ҳам ҳунарнамоӣ ҷолиб як ҳаракати ба мавридро варзишгари федератсияи русия истифода кард ва тавонист ки бо имтиёзи комили ҳалол дар кӯтоҳтарин фурсат рақибро шикаст дода ба даври баъдӣ биравад. дар марҳилаи дигар акнун ёшидо аз лубнон рақиби ин чеҳра хоҳад буд ва пайгир мешавем ки боз дар даврҳои баъдӣ чӣ гуна рақобатро дар баробари рақибон анҷом медиҳад. бисёр пойзани олӣ бори дигар дар наворҳои такрорӣ таваҷҷӯҳ мекунем ин ҳолатро ки чӣ гуна ҳаракатро ба маврид истифода кард. коргардони мо маҳрам холов ҳам ҳолатҳои муносибро пайдо карда барои тамошобинон пешниҳод мекунад. ҷуфти навбатӣ ба майдон омаданд. намояндаи кишвари ӯзбекистон сардор бейдишукуров бо яктаки сафед ва рақибаш аз фаронса дамил зоибко бо ҳам қувозмоиро оғоз карданд. албатта
вардишгарони кишвари ӯзбекистон ки ба монанди гӯштингирӣ онҳо гӯштини кураш доранд. албатта гӯштин гирифтанашон нисбат ба вардишгарони дигар кишварҳо ба кулли фарқ мекунад, зеро ки гӯштини кураш ҳам ба гӯштингирӣ хеле шабоҳати зиёд дорад. аз ин рӯ тарзи иҷроиши усулҳо, ҳаракатҳо, қоидаҳои гӯштингириро хубтар медонанд. кӯшишҳои Даниил бо Сардор ҳамоно натиҷаовар нест ва инҷо барои иҷроиши усул сари зону нишаста барои усул иҷро кардан. Даниил як ҳаракат кард, вале бо чунин шакл ба даст овардани имтиёз аз рақибе ба монанди Беҳдишукуров Сардор бисёр ҳам мушкил аст барояш. аз ин рӯ бояд сараввал рақибро ба дурустӣ омӯзад, он кӯшишҳову ҳаракатҳои рақибро аз худ кунад ки аз кадом ҳолатҳо метавонад усул истифода барад, баъдан талош варзад барои ба даст овардани имтиёзҳо. Бердишукуров мавқеят меҷӯяд, ҳаракат карда истодааст барои мавқеяти мусоидро пайдо кардан ва Даниил ҳам фаъол аст, кӯшишҳояш хуб иҷро мешавад ва фикр мекунам ки он ҳама ҳаракат ва талошҳои Даниил аз ан ҳамон таҷрибаи дошта дар гӯштини ҷудо аст. огоҳиро ба хотири камфаъолӣ ба вардишгари ӯзбекистон Сардор Беҳдишукуров довари дараҷаи байналмилалӣ аз Тоҷикистон Раҳмоналӣ Шарипов нишон дод ва ҳаракатҳову талошҳо барои касби имтиёз боз ҳам идома дорад. мавқеят бисёр ҳам хуб аст. Сардор метавонад аз ин ҳолат истифода барад, зеро ки дар чунин фурсатҳо иҷроиши ҳалуки беруна хело ҳам ба маврид аст. агар истифода карда шавад ҳолатҳои ба миён омада, вале довар ишора кард ки аз нав боз аз маркази майдон озмоиро идома диҳанд. ба ҳар сурат кӯшишу талош, ҳаракат ва фишороварӣ аз ҷониби Даниил ҳам хело хуб ба назар мерасад. боз ҳам ҳаракатҳоро идома медиҳанд. ҳарчанд ки барои ҳар ду то ҳол муяссар нашудааст имтиёз ба даст овардан, вале инҷо боз ҳам хело наздикӣ буд барои Даниил ки сари зону нишаста партофт кунаду касби имтиёз дошта бошад. лаҳза ба лаҳза вақтам кам мешавад. аз ин рӯ Беҳдишукуровро бо Даниил мебояд ки ҳаракатҳоро хубтару беҳтар анҷом бидиҳанд то ки касби имтиёз дошта бошанд. то анҷоми вақт 1 дақиқа зиёдтар ҳоло фурсат ҳаст дар вақти асосӣ. агар рафту дар вақти ишорашуда муваффақ нашаванд барои ба даст овардани имтиёз, пас он 3 дақиқа вақти иловагӣ барои ба даст овардани имтиёзи тиллоӣ барои ин вардишгарон ҷудо мешавад. гиред, яъне қувозмоиро идома диҳед. як нуқтаро бояд ишора кард ки дар вазни то 78 килограмм вардишгарон аз кишварҳои гуногун ҷамъоҷамъ 21 нафар барои ба даст овардани мақомҳои ифтихорӣ миёни ҳам мубориза мебаранду
барои ғолиб ва ҷоизадор шуданд дар дуюмин қаҳрамони ҷаҳон. оид ба гӯштингирӣ талош меварзанд, ҳарчанд кӯшиш буд ҳаракат анҷом ёфт, вале ишораи довар ин буд ки аллакай истед садо шуда буд. аз ин рӯ танбеҳ гирифт акнун ба хотири камфаъол будану ҳаракатҳои пай дар пайи Данил. кор барои Сардор хело мушкил шуд, зеро ки танбеҳ гирифт. акнун ӯро мебояд ҳадди ақал як имтиёзи баданро соҳиб шавад барои ғолиб гардидан, вале фурсат хело ҳам кам аст. ин навбат ба хотири аз гилем берун баромадан огоҳӣ ба Данил ҳам нишон дода мешавад. кӯшишҳои навбатӣ саросемавор ҳаракат мекунанд ва ҳамин тавр вақт ба анҷом мерасаду аз ҳисоби танбеҳ доштанд. Сардор Бейдишукуров шикаст мехӯрад аз Денил Зобко. таваҷҷӯҳ мекунем ба наворҳои такрорӣ, ҳарчанд он қадар ҳаракат ё усулҳои ҷолиберо мушоҳида накардем. ба ҳар сурат рақобат бисёр ҳам мушкил буд барои ҳар ду. амакнун мо як рақобати бисёр ҳам ҷолибро хоҳем дид. намояндаи Тоҷикистон, қаҳрамони ҷаҳон оид ба самбо миёни ҷавонон Муҳаммадшариф Наҷмиддинов, ғолиби шашумин ва ҳафтумин ҷоми раиси шаҳри Душанбе оид ба гӯштингирӣ бо рақибаш аз кишвари Малта Зак Борг вориди майдон мешаванд ва ҳама аҳли толор парчамҳо дар даст Муҳаммадшарифро дастгирӣ мекунанд. умеди зиёд аст аз ин чеҳра ки имрӯз ӯ метавонад ба гирифтани мақоми ифтихорӣ дар қаҳрамонии ҷаҳон шарафёб шавад. дар ин нерӯсанҷӣ Муҳаммадшариф бо яктаки сафед ва рақибаш бошад бо яктаки сабз нерӯсанҷӣ мекунанд. таҷриба, маҳорат ва истеъдоди Муҳаммадшариф Наҷмиддиновро мо ба хубӣ медонем ки чӣ гуна маҳорат дорад ва пайгир мешавем нерӯсанҷиро. озмоӣ оғоз шуд. ҳар ду даври аввал гӯем ки озод буданд, иштибоҳ нахоҳем кард, зеро ки аз ҳисоби дар фурсати кӯтоҳ ишора буд ки Муҳаммадшариф метавонад ин даврҳоро ба осонӣ пушти сар кунад. 7 сония кӯтоҳтарин рақобат ва кӯтоҳтарин нерӯсанҷӣ дар қаҳрамонии ҷаҳони гӯштингирӣ. Муҳаммадшариф ба осонӣ ин даврро ҳам пушти сар карда ба марҳилаи нимниҳоӣ меравад. дар наворҳои такрорӣ бори дигар ҳаракату иҷроиши усулро аз ҷониби Наҷмиддинов барои мо пешкаш мекунанд. ҳалуки дарунаро саривақтӣ ва ба таври олӣ иҷро кард. бисёр ҳам ҳунари ҷолиб нишон дод Муҳаммадшариф ва ба нимфинал меравад.
who's representing Russia, Khamzat Akhmarov, who is representing Lebanon, Fendi Yoshido. با майдон даъват гардиданд намояндаи кишвари русия ҳамзат аҳмаров бо федиёшидо аз кишвари лубнон. ҳамзат аҳмаров дар даври аввал тавонист ки рақибаш усман заҳидро аз покистон бо имтиёзи комилӣ ҳалол шикаст дода ба ин марҳила роҳ ёбад ва федиёшидо бошад даври аввал озод буд ва мустақиман рақобатро аз ин марҳила яъне марҳилаи чаҳор якниҳоӣ оғоз намуд. рақобати ин ҷуфтро довари дараҷаи байналмилалӣ аз кишвари эрон ҳакамӣ дорад. кӯшишҳои ҳарду ҳоло бенатиҷа аст. ба хотири камфаъол будан ба варзишгари лубнон федиёшидо огоҳӣ нишон дода шуд. боз ҳам талош меварзанд. кӯшишҳои ҳамзат бештар мегардад. боз ҳам ба хотири аз гилем берун баромадан шояд ки огоҳӣ нишон дода шавад ба яке аз ин чеҳраҳо. вале агар ишора аз рӯи ҳаракат ва ҳамон кӯшишҳо таваҷҷӯҳ кунем, фишороварӣ аз ҷониби ҳамзат аҳмаров буд ва аз гилем берун баромадани федиёшидо. боз ҳам ҳаракат мекунанд. комилан фаъолӣ бар ҷониби варзишгари русия аст. ба хотири аз гилем берун баромадани навбат танбеҳ нишон дода мешавад ба федиёшидо. боз ҳам ҳаракатҳо бештар мегардад. довари марказӣ доварони кунҷиро ба назди худ даъват мекунад. ин ҳам ба хотири он аст ки ёшидо камфаъол аст аз ҳаракат ё ин ки усулҳои рақиб дурӣ меҷӯяд, худро канор мегирад ва шояд ки ин навбат хориҷ ишора шавад барояш. хулосаи ниҳоӣ довар ишора мекунад ва як фурсати дигар ҳам барояш дода мешавад ки рақобат идома ёбад ва ин навбат имтиёзи бадан барои варзишгари федератсияи русия ҳамзат аҳмаров нишон дода шуд. акнун кор ранги дигар мегирад, зеро ки ёшидо бояд талош варзад, ҳаракат кунад ва барои ба даст овардани имтиёзҳо фаъол бошад.
кӯшишҳои навбатӣ фишорварӣ аз ҳарду ҷониб бештар мегардад. акнун Йошидо ба қавле каме бедор ҳам мешавад. фурсат ҳаст, ҳоло вақт зиёд аст барои ҳарду, барои тағйир додани натиҷа ё ин ки ҳамон имтиёзҳо. гиред, яъне рақобатро идома диҳед. бисёр имконияти хуб буд, ҳаракатро ҳам ба маврид истифода кард, вале то ба охир анҷом дода нашуд. кӯшиши ҳамзат аҳмаров. гиред дигар бора наздик мешаванд ва кӯшишҳоро идома медиҳанд. ҳамон рақобат бо як имтиёзи бадани ба даст овардаи ҳамзат аҳмаров ва танбиҳи Йошидо идома дорад. In Gebiet 2, dieses Contest winner, represented Islamic Republic of Iran, Mohammadi Barimbo. аллакай ҳамзат пай бурд ки ана ҳамин имтиёзи ба даст овардааш дар сурати ба анҷом расидани вақт ӯро ғолиб мегардонад. аз ин рӯ ҳаракатҳоро он қадар зиёд анҷом намедиҳад ва интизори ба анҷом расидани вақт аст фикр мекунам. ва боз ҳам довари марказӣ доварони кунҷиро ба назди худ даъват мекунад ва акнун машварат боз ҳам барои огоҳии сеюм хоҳад буд. бале, ба хотири аз гилем берун баромадан ин навбат хориҷ аст барои варзишгари Лубнон Феди Йошидо ва ҳамин тавр ҳамзат аҳмаров ғолибиятро қабл аз анҷоми вақт ба даст меораду ба даври дигар меравад. таваҷҷӯҳ мекунем ба наворҳои такрорӣ бори дигар ки ана ҳамин ҳолат барои варзишгари Федератсияи Русия имтиёзи баданро ташкил дод. Эмомалӣ Нуралӣ акнун интизори рақобати бародараш дар марҳилаи нимниҳоӣ аст. дар паҳлӯи модар нишаста бародараш Ёсин Бобокалоновро дастгирӣ мекунад ва дар ҳолатҳои муносиб барояш машварат ҳам медиҳад ки чӣ гуна бояд гӯштин бигирад то ки дар қаҳрамонии ҷаҳон натиҷаи арзандаро нишон бидиҳад. ҷуфти навбатӣ вориди майдон шуданд. намояндаи кишвари Фаронса Даниил Зубко бо рақибаш аз Туркменистон Аҳмед Чариев.
даниил даври аввал намояндаи узбекистон сардор бедишукуровро шикаст дод ва аҳмед шариф бошад дар даври аввал озод буд. ҳалол баҳогузорӣ мешавад. ҳаракати анҷом додаи даниил зубко. аҳмед бисёр ҳам афсӯс мехӯрад ки барои рақиб чунин имкониятро дар миён гузошт ва ҳамин тавр даниил ба марҳилаи нимниҳоӣ роҳашро ҳамвор мекунад. таваҷҷӯҳ мекунем ба наворҳои такроре ки даниил зубко чӣ гуна ҳаракат кард ва чӣ гуна ба осонӣ тавонист ки рақибро шикаст дода ғолибиятро ба даст биёрад. ба майдон даъват гардиданд намояндаи тоҷикистон Мирзо Ҷамил Рамазонов бо яктаки сафед ва рақибаш Муса Шабданбеков аз Қирғизистон. ҳар ду даври аввал озод буданд. қуввозмоиро аз марҳилаи чаҳор якниҳоӣ оғоз карданд ва акнун барои ба нимфинал рафтан миёни ҳам қуввозмоӣ мекунанд. Мирзо Ҷамил Рамазонов дар аввалин қаҳрамонии ҷаҳон оид ба куштингирӣ барандаи нишони биринҷӣ гардида буд. ин навбат мехоҳад ки боз ҳам ба мисли қаҳрамонии ҷаҳони соли 2024 маҳорати олӣ нишон бидиҳад. Мирзо Ҷамил аз марҳилаи интихобӣ дар шаҳри Хуҷанд тавонист ки рохати дуюмин чемпионати ҷаҳон оид ба куштингириро ба даст биёрад. омодагиҳои худро дар клуби варзишии Парвиз Собиров бо мураббӣ Фарух Собиров барои ин чемпионат анҷом дод ва кӯшиш карда истодааст ки маҳорати хуб нишон дода барои натиҷа ба даст овардан талош варзад. кӯшишҳо бисёр ҳам хуб аст. ҳар ду барои касби имтиёз ҳаракатҳоро беҳтар мекунанд ва боз ҳам инҷо як ҳаракат аз ҷониби Муса Шабданбеков. кӯшишҳо идома дорад. боз ҳам ҳаракат аз ҷониби Мирзо Ҷамил. мавқеят хуб аст. фишороварӣ аз ҳар ду ҷониб бештар мешавад.
خاطر کم‌فعالی برای موسی شبدانبکov آگاهی نشان داده شد. البته که کوشش‌ها از جانب موسی هم بسیار زیاد خواهد گردید، چون که برای کسب امتیاز، برای پیشرفت شدن باید حرکت‌ها را بیشتر و خوبتر کرد. تو رفت وقت کمتر می شود. میرزا جمیل استعداد بسیار هم خوبی خود را در مسابقه های قبلی نشان داده است. بارها ما مهارت والای او را در چنین میدان ها دیده ایم، چون اشاره هم کردیم که در اولین قهرمانی جهان نشانی برنجی را به دست آورده بود، ولی این نوبت تا حال موفق نشده است که به گرفتن امتیاز دست یابد. آگاهی برایش نشان دادند به خاطر کم‌فعالی. یک دقیقه دیگر تا انجام وقت اساسی باقی مانده است. میرزا جمیل را میباید که کوشش را بهتر و خوبتر کند و با گرفتن امتیاز دست یابد، زیرا که برایش پیش از همه امتیاز لازم است تا که پیشرفت گردد و از پیروزی استقبال کند. ثانیه های پایانی وقت. ادامه می‌یابد رقابت. باز هم نزدیک می‌شوند و کوشش‌ها را برای به دست آوردن امتیاز در وقت علاوه شده ادامه می‌دهند. 3 دقیقه وقت اضافه است. هر ثانیه در وقت علاوگی نقش مهمی بازد، زیرا که نوبسته است چه امتیاز به دست آوردن غالب معین می شود، یا اینکه یک آگاهی هم برای کسی که نشان دهد داور کار به نقطه نهایی می رسد.
кӯшишҳои мирзоҷамил барои аз пас гиребони рақиб доштан ҳаракат мекунад. кӯшиш аз ҷониби мирзоҷамил. билохира мирзоҷамил рамазонов дар як рақобати сахту сангин, дар як рақобати бисёр ҳам мушкил рақибаш аз Қирғизистон Муса Шабданбековро шикаст медиҳад ва роҳ меёбад ба марҳилаи нимниҳоӣ. 4-1 ниҳоӣ. бори дигар ба наворҳои такрорӣ таваҷҷӯҳ мекунем ки чӣ гуна мирзоҷамил ҳалоки дарунаро дар дақиқаи аввали вақти иловашуда анҷом дод ва имтиёзи баданро ба даст оварда ғолиб омад. рақобати аввали марҳилаи 4-1 ниҳоӣ вазни то 78 килограмм ёни Муҳаммадшариф Наҷмиддинов паҳлавони Тоҷикистон ва Ҳамзат Аҳмаров аз Федератсияи Русия оғоз мешавад. Муҳаммадшариф дар ин рӯсанҷӣ бо яктаки сафед аст. рақибаш бошад яктаки сабзро ба бар кардааст. адои эҳтиром дастфишорӣ мекунанд ва озмоӣ оғоз мешавад. албатта дар рақобати қаблияш мушоҳида кардем ки Муҳаммадшариф чӣ гуна маҳорати ҷолиб нишон дод ва тавонист ки дар 7 сония рақибашро аз Малта шикаст бидиҳаду ба ин марҳила роҳашро ҳамвор бикунад. кӯшишҳо барои роҳ ёфтан ба марҳилаи нимниҳоӣ аст. ҳарду дасту остин бар зада кӯшиш карда истоданд ки муваффақ шаванд ва аввалин шуда ба марҳилаи нимниҳоӣ роҳ ёбанд. муҳаммадшариф мавқеият меҷӯяд ва барои иҷроиши усулҳо ҳаракат карда истодааст. рақиб ҳам малакаи пай бурд ки Муҳаммадшариф ва мисли ҳарифони қаблияш нест ва дар баробари ӯ ба даст овардани имтиёз ҳам бисёр мушкил аст. аз ин рӯ худро канор мегирад аз ҳаракат ва кӯшишҳои анҷомдодаи Муҳаммадшариф Наҷмиддинов. ҳаракатҳо идома дорад. тариқи ҳалоки даруна Ҳамзат Аҳмаров инҷо мехост ки усул иҷро кунад, вале Муҳаммадшариф барояш имконият надод ки то ба охир ҳаракаташро анҷом диҳад.
идома медиҳанд рақобатро. ҳарду аз гиребони якдигар дошта талош барои муваффақ шуданро доранд. огоҳӣ барои муҳаммад шариф наҷмиддинов нишон дода мешавад. ҳаракатҳо аз ҷониби ҳамзат аҳмаров ҳам хело зиёд аст. вай ҳам барои иҷроиши усулҳо ҳаракат мекунад. муҳаммад шарифро мебояд ки ҳаракатҳоро беҳтару хубтар кунад ва барои ба даст овардани имтиёзҳо талош варзад, чунки то рафт вақт кам мешавад ва бояд ки дар чунин лаҳзаҳо имтиёз ба даст овард. мавқеият бисёр ҳам хуб аст. муҳаммад шариф кӯшиш мекунад. ин навбат ба хотири камфаъолӣ огоҳӣ ба ҳамзат аҳмаров нишон дода шуд. ҳарду огоҳӣ мегиранд ва кор боз ҳам ҷолибтар мешавад. муҳаммад шарифро мебояд ки ҳамин гуна кӯшишҳоро пайи ҳам идома диҳад. албатта яке аз рақобатҳои бисёр ҳам мушкил гӯем дар вазни то 78 килограмм маҳз ана ҳамин рақобат хоҳад буд. як дақиқаи дигар вақт аст ва инҷо акнун имтиёз барои муҳаммад шариф наҷмиддинов. имтиёзи баданро довар ҳам нишон медиҳад. фикр мекунам ки имтиёз буд барои муҳаммад шариф наҷмиддинов, вале дар наворҳои такрорӣ боз ҳам доварон ин ҳолатро санҷида мебароянд. тасдиқ мешавад имтиёзи бадан ва кӯшишҳо боз ҳам идома меёбад. албатта барои муҳаммад шариф ин хуб аст ки пештафиро дар ихтиёр гирифт, вале боз дар вақти боқимонда ӯро мебояд ки ҳушёр бошад, барои рақиб имконият надиҳад, зеро ки рақиб ҳам як рақиби соҳиб истеъдод аст, маҳораташ бисёр ҳам воло аст. муваффақ шуданаш ҳам аз эҳтимол дур нест. огоҳии дуюм барои муҳаммад шариф наҷмиддинов. албатта танбеҳ нишон додан барояш. то рафт муҳаммад шариф барои пирӯзӣ ба даст овардан наздик мешавад. як ҳаракати дигар.
5 4 3 2 1. همینطور محمد شریف نجمیدینов با برتریت یک امتیازی بدن در این نیروسنجی بسیار هم مشکل و دیدنی رقیبش از فدراسیون روسیه امزد احمرов رو شکست داده راه می‌یابد به مرحله نیم نهایی. هرچند رقابت بسیار یک رقابت مشکل بود ولی محمد شریف ایستادگی کرده توانست با مهارت والایش توانست که غالبیت به دست آورده به نیم فینال راه یابد. توجه میکنیم رقابت این جفت را در نوارهای تکراری که چگونه مبارزه بردند و محمد شریف چگونه ظفر یافت. باز هم یک رقابت جالب و دیدنی. پیشکش ما و شما میگردونن این دو چهره، این دو پهلوانی که برای به نیم فینال رفتن میانی هم قوا آزمایی میکنن. دانیل زوبکو از فرانسه با یک تکی سفید و میرزا جامیل رمضانوف با یک تکی سبز آزمایی را آغاز کردند. غالب این جفت در مرحله نیم نهایی با محمد شریف نجمیدینov آزمایی خواهد کرد. اکنون میرزا جمیل را میباید که هوشیار باشد، با دقت در برابر این رقیبش مبارزه برد، زیرا که بسیار هنری والا دارد این چهره دانیل زوبکو. در رقابت‌های قبلیش ما بر علا احساس کردیم که زوبکو با مهارت عالی، با کوشش‌ها و تلاش‌های پای در پای رقیبان خود را با آسانی شکست داده به این مرحله آمد. کوشش ادامه دارد. میرزا جمیل موقعیت خوبی را پیدا میکند، از کمربندی رقیب داشته باید در این حالت اصول اجرا کند. منتظر شدن در چنین فرصت ها به مورد نیست. باز هم نزدیک میشوند و رقابت ادامه می‌یابد. کوشش نوبتی از جانب زوبکو.
ва вардишгари фаронсавӣ огоҳӣ нишон доданд. кӯшишҳо бештар мешавад аз ҳарду ҷониб. мирзоҷамил боз ҳам кӯшиш мекунад барои аз камарбанди рақиб доштан. ин навбат огоҳиро барои мирзоҷамил нишон медиҳад. довари рақобат. دوستانی عزتمند، حاضرین گرامی قدر، در گرمی رقمی یک رقابت‌های دوره نیمه‌نهایی وزن 65 کیلوگرم آغاز می‌گردد. از این لیوان бисёр ҳам инҷо мавқеияти хуб буд барои Даниил Зубко, вале мирзоҷамил тавонист ки аз ин ҳолати мушкил худро канор гирад. гиред рақобат боз ҳам идома меёбад. мирзоҷамилро мебояд ки кӯшишҳоро бештар кунад, чунки дар лаҳзаҳои охири нерӯсанҷӣ фаъоли рақибро бештар мушоҳида мекунем. ҳаракатҳо идома меёбад. кӯшиш аз ҷониби Даниил. ин навбат огоҳии дуюм танбеҳро барои Даниил Зубко нишон медиҳад довари эронӣ. идома медиҳанд. фишороварӣ аз ҷониби Даниил Зубко бештар мешавад. ҳаракатҳоро зиёд мекунад Даниил. ҳаракатҳо идома меёбад. боз ҳам ҳаракат аз ҷониби Даниил. мирзоҷамилро мебояд ки худро фаъол нишон бидиҳад, зеро ки аз ин лаҳзаҳо, аз ин гуна ҳолатҳо рақиб истифода мебарад. боз ҳам як ҳаракати дигар аз ҷониби вардишгари фаронсавӣ. сари зону нишаста пайи иҷроиши усул ҳаракат кард. акнун огоҳии дуюм танбеҳ барои мирзоҷамил нишон дода мешавад. ҳар ду танбеҳ доранд.
1 دقیقه دیگر وقت باقی مانده است. در 1 دقیقه باید که میرزا جمیل حداقل برای به دست آوردن یک امتیاز بدن موفق شود. در ضد حمله خیلی هم نزدیک بود میرزا جمیل، ولی خستگی احساس می شود در چهره میرزا جمیل. از این رو او را می باید که خستگی خود را نشان ندهد و برای کسب امتیاز تلاش کند. یک حرکت دیگر باز هم از جانب دانیل زوبکو. باز هم نزدیک می شوند و ادامه می دهند. پای هم با یک شکل سر زانو نشسته پرتافت کردن را دانیل اجرا کردن می خواهد، حرکت می کند ولی موفق نمی شود. ده ثانیه دیگر نزدیک می شود. باز هم کوشش از جانب زوبکو. وقتی آزمایی به انجام می رسد. هر دو تنبیه دارند و خلاصه نهایی داوران 3 دقیقه دیگر وقت علاوگی برای از حساب تنبیه آخر را گرفتن میرزا جمیل رمضانوف، دانیل زوبکو در این آزمایی غالبیت را به دست می آورد و به مرحله نیم نهایی می رود. جفت نوبتی و میدان آمدند. نماینده جمهوری اسلامی ایران محمد بریمانلو با یک تکی سفید و رقیبش احسان زبی الله با یک تکی سبز از افغانستان. رقابت آغاز شد. کوشش های هر دو پهلوان برای راه یافتن به مرحله نیم نهایی است. هر دو مهارت عالی دارند.
هر دو تو این لحظه بسیار هنرنمای جالب رو نشان دادن. البته تجربه محمد باریمانلو در چنین مسابقه ها زیاد است. از قهرمانی آسیا سر کرده تا مسابقه های جام رئیسی شهر دوشنبه از کشور ایران او بسیار شرکت ورزیده است. هنری هر دو رو در رقابت‌های قبلی ما دیده بودیم و اینجا محمد باریمانلو حالا که بیرون رو بسیار هم خوب استفاده کرد ولی احسان زبی‌الله خود را کنار گرفته توانست. امتیازی حلال برای محمد باریمانلو. اینطور محمد باریمانلو اشاره میکند که بار دیگر تفتیش کنند حرکت انجام داده رقیب را و خسرو شایف داور درجه بین المللی از تاجیکستان هم اشاره میکند که یک بار دیگر در نوارهای تکراری این حالت را سنجیده برآید. حلال بهاگذاری کردند حرکتی انجام داده احسان زبی‌الله را و همینطور ورزشکار افغانستانی به نیم فینال می رود. توجه میکنیم بار دیگر در نوارهای تکراری هنرنمایی هر دو را. رقابت نوبتی میان نماینده کشور ایران
ایلیاس پوردل با قایم شکرانوف از تاجیکستان که هر دو از دسته فدراسیون بین المللی گشتنگیری آزمایی دارند. آغاز شد. در لحظه های اول ایلیاس پوردل امتیاز بدن را به دست آورد و قایم را میباید که اکنون حرکت ها را بهتر کند، کوشش ها را برای به دست آوردن امتیاز بیشتر نماید، زیرا که رقیب الکی پیشرفت شد و کار برای قایم مشکل تر می شود. قایم شکرانوف دست پرور کلوب ورزشی اوبیدوف زیر راهنمایی مربی صدرالدین و سهیمامین اوبیدوف تمرین میکند. در قهرمانی جهانی سال 2024 اوید به گشتنگیری برنده نشانی برنجی گردیده بود. الکی تجربه اشتراک در قهرمانی جهان را دارد. در بنفوذترین مسابقه های سطحی بین المللی از نمود گشتنگیری بارها اشتراک کرده است. کوشش ها از جانب ایلیاس پوردل نوبسته از پیشرفتیش همانا خوبتر و بهتر به نظر می رسد. آگاهی برای ایلیاس پوردل نشان دادن می شود به خاطر از گلیم بیرون برآمدن یا اینکه رقابت ادامه می. داور اشاره کرد که یک تکایشان را درست کنند و بعدا باز خلاصه گیری کرده می شود. رقابت ادامه می یابد یا اینکه آگاهی نشان داده می شود برای ایلیاس پوردل، طوری که اشاره هم کرده بودیم. اکنون باز کار اندک رنگ دیگر می گیرد. حرکت های ادامه می یابد. قایم شکرانوف طریق پایزنی ها می خواهد که از رقیب امتیاز گرفته باشد، ولی کوشش باز هم به نتیجه. حرکت های ادامه می یابد. در برابر امتیاز بدن گرفتنش ایلیاس پوردل تنبیه هم دارد. اکنون قایم شکرانوف را میباید که حرکت ها را بهتر و خوبتر کند تا که حداقل آگاهی نوبتی را برای رقیب نشان بدهند. فشارآوری بیشتر می شود از جانب قایم شکرانوف. حرکت ها را زیاد می کند، تلاش ها را برای به دست آوردن امتیاز بیشتر می نماید. اکنون امتیازی بدنی نوبت برای قایم شکرانوف نشان داده شد. هر دو امتیازی بدن دارند، ولی در برابر این رقیب تنبیه گرفته است.
تو انجامی وقت حالا 2 دقیقه دیگر وقت باقی مانده است. در نوارهای تکراری باز همان ضد حمله که از جانب قایم شوگرانوف انجام یافت برای ما نشان داده می شود و امتیازی بدن که بهاگذاری کردند تصدیق می گردد و رقابت ادامه می یابد. دیگر بار نزدیک می شوند. آزمایی ادامه دارد. موقعیت بسیار هم خوب است برای قایم شوگرانوف و ببینید که چگونه به درستی و به طور عالی این حالت را استفاده می کند قایم شوگرانوف و رقیب را دوشانه به زمین آورده غالبیت را صاحب می شود. قایم شوگرانوف توانست که با امتیاز کامل حلال در این روسنجی رقیب را شکست داده به نیم فینال راه یابد. توجه میکنیم که چگونه حرکتی عالی را قایم شوگرانوف استفاده کرد پیروزی را به دست آورد و اکنون در نیم فینال آزمایی میکند. تماشاگران گرامی ادامه رقابت ها را همکارمان میرزازاده غالبشاه به شما شرح میدهد. دوستان عزیز اکنون توجه میکنیم به ادامه رقابت ها. حالا باشد نوبت برای بانوان رسیده است و اینجا نماینده تایپه چین با یک تک سفید است هوانگی و نماینده آلمان باشد با یک تک سبز درجا. داور مرکز باشد رحمان علی شریپов نماینده تاجیکستان است. و اینجا میبینیم که هر دو برای دریافت امتیاز البته در تلاش هستند این بانوان و اکنون در این پرتافته که نماینده کشور آلمان انجام داد نزدیک بود که امتیاز اولین خویش را به دست بیارد.
акнун боз дубора аз ҳолати росто мубориза идома меёбад баҳри дарёфти мавқеият. инҷо мебинем ки ҳар ду ин паҳлавонон албатта ки талош варзида истоданд. сари остин ва сари гиребони ҳарифро инҷо намояндаи кишвари Тайпей Чин бисёр хуб ба маврид пайдо намудааст ва инҷо аз ҳалоки беруна бисёр шоиста истифода кард ва аввалин имтиёзи баданро маҳз ӯ дар ин нерӯсанҷӣ соҳиб гардид. ва акнун дар идома то куҷо метавонад ин имтиёзи хешро ҳифз намояд ва барои беҳтаре кор дар ин замина талош кунад. аммо инҷо дидем ки имтиёзи ҳалолро дар зудтарин фурсат тавонист ки намояндаи кишвари Олмон дарҷа ба даст биёрад. на ҳоло имтиёзи ҳалолро бекор мекунад довари марказ Раҳмоналӣ Шарипов. акнун интизор мемонем ки наварони пушти наворҳои сусткардашуда ба чӣ хулоса меоянд. такрори ҳолатро мебинем. инҷо сараввал имтиёзи албатта ҳалол ишора шуд. инҷо ҳамон суръате ки буд ҳамонро ба инобат гирифтанд ва ки албатта каме ист буд дар ин миён. аз ин сабаб инҷо имтиёзи ҳеҷ имтиёзе нест ва бояд ки нерӯсанҷӣ идома ёбад. акнун инҷо бояд ки дар идома намояндаи кишвари Тайпей Чин ҳушёртар бошад, чунки баъд аз он як имтиёзи баданеро ки ӯ соҳиб шуд, дидем ки дар идома каме ҳам бошад саҳлангорӣ кард ва ин чиз ҳам наздик буд ки барояш албатта ки бо хушнудӣ анҷом ёбад. акнун боз ҳам инҷо сари остин ба сари остин ҳамдигар таваҷҷӯҳ мекунанд паҳлавонон ва инҷо аз ҳалоки даруна ва дар аксуламал намояндаи кишвари Тайпей Чин боз ҳам истифодаи хуб бурд, аммо имтиёзе нест. дар чунин лаҳзаҳо албатта ки барои дилхоҳ паҳлавон мавқеият пайдо мешавад ва дар дилхоҳ нерӯсанҷӣ новобаста аз як имтиёзи бадане ки намояндаи кишвари Тайпей Чин пешсаф аст, ҳар лаҳза метавонад ин чиз тағйир ёбад ва албатта барои чунин корро дар амал татбиқ кардан низ вақт зиёд аст, зиёда аз 1 дақиқа. ва дидем ки ин партофте ки намояндаи кишвари Олмон созмон дод тавонист акнун аз лиҳози имтиёзҳо қуввозмоиро баробар кунад. албатта нуктаи алоҳидае буд ки дар ин ҷо мо гуфта гузаштем ва дар амал баъди лаҳзае ки гузашт дидем ки маҳз гуфтаи мо низ албатта ки ба воқеият табдил ёфт. боз ҳам акнун баъд аз баробарӣ боз ҳам қувваҳо низ бояд ки хубтару беҳтар истифода шаванд ва ҳушёру зирак бошанд ҳар лаҳза. ва акнун ин бор боз ҳам аз ҳалоки беруна намояндаи кишвари Олмон тавонист ки партоф намояд ва имтиёзи ҳалолро соҳиб шавад. бо ҳамин тартиб дар вақти асосӣ новобаста аз он ки ин паҳлавони бо яктаки сабз ақиб буд бо як имтиёзи бадан, аммо тавонист сараввал шумора имтиёзҳоро баробар ва ҳатто бо бартарии комил дар ин нерӯсанҷӣ ғолиб гардад. бисёр ба таври шоиста ин бону духтари олмонӣ корро созмон бахшид ва ба даври навбатӣ роҳашро ҳамвор сохт.